Salom, salom, bachurdu kalom. Tony. Salom, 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 салом به پایان. درود. تشکر زیاد. زنده و سربلند باشید. خوب هستیم، بد نیستیم. انا و امروز یک برادر حاضر انتظار میشویم. برادر یک بچه فعال تاجیک که در صحیفه اجتماعی یک برآمد میکند. اویدی تاریخ، اویدی فرهنگ، اویدی همین تاجیکان حرف میزند و ما یک تصمیم گرفتیم که یک دعوتش کنیم که تیش یک هم صحبت شویم. باز انتظار میشویم بیاید. من همجا باید فهم چی گناهی را چیز کنم. همین شعر پورش نیست آخی منو دریا. یعنی منو دریا پورش نیست. یعنی پرویز نظرов که نوشتگی است پورش نیست. اینجا خورمو شیرین و هست. یم خوب است، با من خیلی مقبول است. سلام، درودی به پایان بختیار توپوز برادرانی خوجاجان 65. درود. انتظار موزیکو برادر کمی درود. علیکم السلام بهادر عبدالحلیل نبیев. سلام. ایرا چی کنیم که همیک تیک توک کی خوب تر میفهمد که دو تقسیم میشود کو совместный ефир. نمیدونم 400 نفر دارد و فالوور. منو دریا زیر همجا هستی کدرو کجای دقیقه بیوخی زیر دعوت کدم وطن اوست برادر روز یک دقیقه همین اگر که قبول کنه کویا بور کتیش صحبت کنیم. زیر مرحمت کنید بور میتونید بولو برومادا میتونید زیر
قرغیزین شما از کجا هستید؟ نمیتونید. البته که نمیتونید. خب به هر حال سهرابی عادلیان اوتاتای چقاناشم. اوتاتای کیای اوتاتای یا کی ما اوتاتم؟ ما اوتатам ё ки Суҳроби Одилиён оттатай? Ина даъватат мекунам намебурӣ, гап задан наметунӣ. Ҳамин шумо да дастум фақат як чиз мебиёя ки ҳамин чиз дар коммент навистан. Хоб ба ҳар ҳол кани бардар ҳозӣ ватан ост. Чӣ ба химада намешавад? Нефситид нишон дестааст. И бояд худеша гирон кунад. Дидед? Ту як окей, як каса даъват мекунам. Бардар, ватан, бибинед, шумо ба фикрам бояд ки онлайн дуруед, баъд ман шуморо бояд даъват кунам. Ман ҳозир шумоам даъват карда метавонам, лекин саҳифатонро калан кардан ба фикрам наметавонам, фаҳмидед? Хоб, ба ҳар ҳол ия бинед яттай дига яъне тоҷикои худмо бибардар, ватан. Медуроян арабзадаҳо ҳастанд инҷода, масалан як тешина дуромад ҳақорат кати сар кард, мегӯяд ки Суҳроби Одилиён яъне ҳамун думулои моро чақанака. Яъне пайравӣ мекунад аз ҳамун думулош, фаҳмидед? Думуло кае ки оиди ислом ҳарф мезанад, ба гапҳои хубӣ, ба сухани нек даъват мекунад, не? Лекин ё мегӯянд ки мо пайрави ҳамон ҳастем ва медуроянд дигарро ҳақорат мекунанд. Яъне ё як пайравои бадбахту бесаводу бемантиқ ҳастанд, фаҳмидед? Ва аз ягон шайтон ягон фарқияте надоранд. Хоб ина ята дига аде навистагия. Ё тоҷикои моянд, аз Тоҷикистон ҳам мумкин бошанд. Ина якта дигараш дуромадааст, ҳақорат кардестааст. Бибинед, даъватшон мекунам, наметавонанд гап задан, масалан, фаҳмидед? Гап задан наметавонанд. Як арабзадави ҳамин худузада ҳастанд. Хулоса гӯем ки 100% аст. Ина даъватон кардестам. Хи чаро шумо дуромада ҳарф задан наметавонед? Ба ғайр аз ҳақорату гапи бад чизе нест дар ҳамин мантиқ дар сари шумо. бале, ё тоҷикам нестанд бисёриш, ё бисёриш тоҷикам нестанд, ё худо медонад аз кадом қавми қабилаи аждаҳор ҳастанд, худо медонад. Ба ҳар ҳол ку будро ку бардар, ман ҳозир ҳамин шуморо даъват мекунам, даъваттон кардам, лекин ман гуфтам ки акси шуморо бузург кунам агар ки шавад. Агар ки нашавад, хоб мушкиле нест ба фикрам, лекин акси шуморо бузург кардан мешид, хубтар мешид. Саломи дуруди бепоён. Не блогер, а просто патриот. Салом алейкум. Ба фикрам связи ма камтар безеба ҷош. Шаҳриёр Раупов, дӯсти гиромӣ, дуруди бепоён. Связтон ба фикрам ох, ина машааллоҳ. Ана ки мара иҷа ки ҳозир мара нишон метиҳад ки ман ҳамира чӣ хел ду тақсим кунам, калон кунам, барои ки кай ки масалан ман шумо метавонед ҳозир онлайн як бор дуроед, ҳамин хомӯш шаведу як транслятсия гирон кунед, ё ки не? Ба фикрам наметавонед, барои ки 1000 та фолловер надоред. Ман рости гап чӣ хеле гуфта будам бародар, тамоман ҳамин тиктокро намефаҳмам. Барои суҳбат бо худат кушода дуромадам. Мушкиле нест. Хоб, ба ҳар ҳол бед инами ҳозир инами ба суоли ҳозираш, суоле ки ҳозир омад. Бибинед, инами албатта ки мо бо баҳс суҳбат мекунем бо шумо, суҳбати оиди таърихи оиди ватандӯстиву оиди шумо, аммо ҳозир айни ҳол масалан бибинед, инами бачаҳо медуроянд оиди дин гап мезананд, аммо бибинед чӣ гуфтестааст дар комментария. Масалан, аввал ҳақорат кати сар мекунанд, мегӯянд ки домулоҳои мо кати сар ба сар нашав, ана чақа нашав, ва баъд бибинед бо чӣ мегӯянд? Ту худат як будӣ ки. Мефаҳмед, не? Хоб, фикри худро ҳозир ба мо баён кунед бародар, ва ман то ҳол ҳамея биёвам чӣ гуна шумо аксунам бузургтар кунам. Марҳамат бародар. ма ҳамин хеле гап ку бовар кунед дар инстаграм чӣ хеле шумо медонед ман бисёр дар инстаграм фаъолам, лекин ҳамин гапҳо бовар кунед рӯзе нестае ки дар комментҳои ман набошад.
ту будӣ ки ёки ту фалони, ту ини вай тоҷик байни худаш ба тоҷики худаш ҳамин гапҳоро мезанад. Ин ҳамин гапи будӣ ка бовар кунед ман ай ҳамин комментариҳои худам фаҳмидам ки чия чӣ маъно дорад. Ҳаяк ҷиҳат бисёр ғамгинкунанда ҳам ҳастае ки тоҷик барои тоҷик ҳамихи гап бировардай бо маънои будигака тоҷие ман фаҳмидам чӣ мегӯянд. Худшона ҷудо мекунанд, ака тоҷика ҷудо мекунанд ту будӣ ки гуфта. Дар ин масъалаи яъне муллоро кор мегириву ислома кор мегирӣ, бовар кунед фанатикои мо ганда бисёранд, беҳад бисёранд. Ин ҳамин 2 рӯзи охир шояд шумо дида бошед дар инстаграму ман сторис кардастам дар бораи як проектсия, як ишораи даврони Сомониё. Просто як ишорае ки чоркунҷа бо ромбай дар запросои ман хеле пур шидагиянд. Ҳама фанатика чӣ мегӯянд, шумо зардуштиен, шумо яҳуден, барое ки знакҳои яҳудӣ истифода мекунед, знакҳои зардуштӣ. Ман намедонам ёра чӣ бигӯям. Баъд ҳамин як кам тарак вақте мо хайки таърихи мо чӣ хеле пеш аз омадани ислом ҳам ака бо мо таърих доштем. Ҳамин гапа мегӯяд хеле девона мешавад, тамоман девона мешавад. Як чӣ мегӯяд дигар худшам медаронад ки шумо против исломед, шумо намедонам, шумо чашми дидан надоред, муллоҳораву дигару дигара. Ҳамин гапҳоро менависанд, ман ҳайрон мешавам. Ба фикрам ки ягон кори зидди ислом накардем, баръакс бо он ки худмон алҳамдулиллоҳ мо худмон мусалмонем, ҳатто бисёри қисмати таърихи мо ки рушд ёфт, даврони рушд дошт, бисёртар бо ислом ҳам омехта аст. Чаро мо бояд зидди ягон чиз бошем? Просто фанатикам. Барои ҳамин рости гап қадар аҳамиятшо наметонам. Агар ман ҳар як таевора ҷавоб бидам, ҳар якташа запросша қабул кунам, бовар кунед ака ман ба фикрам девона мешавам ҳар як таевора ҷавоб доданда. Дуруст. Мисли ҳамин гуфтагитон кае ки менависанд ё мегӯӣ масалан хай бидро ақаллан дар гапу ҷавоб бигӯ, бидро ҳам гапта доказат кун ки ман чӣ гапи то гуфтам. Гум мешаванд, ҳамон қадри гум мешаванд. Бисёр шуморо блок карда гиям. Просто мегӯям хай чӣ гапи хато гуфтам, мегӯям блок мешавам, намедонам. ина шид, ина зиндаву сарбаланд бошед. Дидед мешидаст. Хоб, ташаккури зиёд бародар. Ака ман чаро ин савола ман додум, барое ки ҳамин саволи ҳозир омадагӣ шид, барое ки бибинед. Албатта мо аз баҳс, аз суҳбати дӯстонаву рафиқонаву тоҷикӣ дур намешавем ва аз фарҳанги худ сухани нек, амали нек, кирдори нек дур намешавем. Аз дини худ, дини мубини ислом дур намешавем. Аз мо онҳо нестанд ки ба бадӣ даъват мекунанд. Яъне ин ҳамин одамое ки масалан ба бадӣ даъват мекунанд, ҳақурат мекунанд, онҳо аз ислом нестанд. Онҳо аз дини ислом ва аз худо ва аз суханои паёмбар албатта ки дур ҳастанд. Инҳо як одамое ҳастанд ки чӣ мегӯянд, мунофиқ ҳастанд, ку мунофиқ ҳастанд. фаҳмидед? Дар зери коммент ҳар гуна ҳарфҳо менависанд, аммо кай ки рӯбарӯ мешаванд, маскаҳошона иваз мекунанд, яъне ҳамун рӯҳошона иваз мекунанд. Ҳамин барои ман сабаб мешавад ки хоб як даъват кунам, масалан бифаҳмам ки хоб аз чӣ сабаб шид ки шумо медоред ҳақурат мекунед. Хоб майли, мо ки сар ба сар шидем бо ягон кас, масалан домуло бошад, ҳоҷӣ бошад, президент бошад, касе ки набошад, хоб бо як далел, бо як сухани неке ки ҳамун паёмбар шуморо омӯзонд, ҳамун сухани неке ки шумо фарҳанги шумо меомӯзонад, ин ҳамин кати бироед, не намебирояд. Ҳамин мегӯянд ку рӯсо поджав хвост убежал, мегӯянд ку ҳамин думашона поён карда мисли саго ҳастанд ку хулоса ҳамин зур зада чӣ мекунанд, дур мешаванд. Хоб ба ҳар ҳол мушкиле нест бародар, зиндаву сарбаланд бошед. Ман як чанд қадар ҳамин видеонаварҳои шуморо албатта ки тамошо мекунам ва
як ҳафта пеш шуд ки тасмим гирифтам ки обуна шавам ба видеонаварҳои шумо, ба дигар бачаҳом, барое ки пеш ман як видеонавар кай ки мекардам, дар фикрам як чиз буд ки агар ки ман масалан ягон гапи бад занам ё ки ягон корам дуруст набошад, ба ён кас маъқул набошад, ман намехостам ки ба касоне ки ман масалан обуна шудагӣ ҳастам, онҳоям як чӣ гӯям дар зери ягон хатар бошанд, фаҳмидед? Аммо як чанд қадар вақт пеш ҳамин паш аз ҳамин блогере ки узбакистони тоҷикои ҳақорат кард, бо ман як чизи дигар маълум шид. Як хел одамое пайдо шуданд ки гуфтанд ки шумо дар ғарибӣ ҳастед ва шумо фитна меандозед ва чиз мекунед, яъне одамое ки фарқе надорад дар куҷо ҳастанд, аммо ки мо дар ғарибӣ ҳастем, шумо дар ғарибӣ ҳастед ва шумо фитна меандозед аз ғариб шишта. Ман тасмим гирифтам ки ман бар зидди ҳамин суханошон ба тамоми блогерони тоҷике ки имрӯз оиди фарҳанг, оиди забон, оиди таърих, оиди дин, оиди кулли ҳамин мардуми Тоҷикистон чӣ ҳарфе мезанад, ман обуначӣ мешавам. Чӣ мегӯянд ки мо дар як лодка чӣ мешавад ба тоҷикӣ? Лодка чӣ мешавад? Киштӣ, қаиқ. Хуб, дар як киштӣ ҳастем, фаҳмидед? Манам ҳамин чия ҳис мекунам ва гуфтам ки майли, бигзор тоҷиконе бошанд ки гӯянд ки мо фитнагар ҳастем, мо чӣ ҳастем, мо вай ҳастем, лекин ин як дурӯғ ҳаст ва як тӯҳмат албатта ки аст ва онҳо ҳеҷ вақт наметавонанд рӯбарӯ шуда ба рӯи мо гӯянд ки ту фитнагар ҳастӣ, ту вай ҳастӣ, вай чӣ ҳастӣ. Хуб, ба ҳар ҳол ташаккури зиёд ки шумо қабул кардед. Имрӯз гуфтем, як тасмим гирифтем ки як биромада ҳарф занем. Бибинед, мо дар TikTok, дар YouTube як видеонавар мекунем, аммо соатҳое ки мо хулоса дар ҳамин саҳифаҳои иҷтимоӣ мебурем, ин пас аз соатҳои ҳашти бегаҳи чӣ гум ҳашти бегаҳи мо ёки шаши бегаҳи мо, яъне шаши бегаҳи мо бошад, дар Тоҷикистон 10 мешавад. Фаҳмидед? Барое ки ман ҳозир дар Британия ҳастам, дар Скотланд ҳастам ва инҷо соати мо 2 ҳастааст. Фаҳмидед? Ва чӣ хеле ки мо кати шумо ҳамсуҳбат шудем, шумо гуфтед ки хуб мешавад соати 4 Тоҷикистон, инҷа соат 12. Яъне ман нав имрӯз рӯзи истироҳатӣ аст, нав аз хобам бедор шудагӣ ҳастам. Хуб, инашам хуб аст, бад нест. خب به هر حال برادر گرامی связи шумо ба фикрам каме чи аст. Хоб ба ҳар ҳол ами ба мо гӯед бародар, савол ба шумо, чӣ сабаб шид ки шумо илҳом гирифтед ки дар бораи таърих, фарҳанги тоҷик дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамин Инстаграм, TikTok, Facebook вомада як сухан кунед? Чӣ ҳамин сабаб шид? Чӣ илҳом дод ба шумо? рӯи рост мегӯям кард муносибати ҳамсоя кишварҳо. ман ҳамчун донишҷӯ вақте рафтам Москва, соли 2022 дохил шудам, донишгоҳи РУДН Москва дохил шудам ва рафтам соли аввал. Рости гап хеле РУДН хеле аст ки донишгоҳи дӯстии халқҳо аст, бисёр ҳамаи миллатҳо ҳастанд. шинос шудам, робита пайдо кардем, дӯстӣ кардем бо чандин намояндаҳои дигар миллатҳо. баъд ман сар кардам камкам хай ғарибӣ чӣ хеле бо камкам подработка мекунем, ягон ҷо мерафтем, ҳам курсум қати мерафтем. Туркман буд, бисёр бачаи хуб буд. баъдан камкам мерафтем, кор мекардем, баъдои дарсҳо ягон сум хай барои хидмат. баъд ҳамин хел рафта ман дар строительни фирма даромадам кор кардан. официально чӣ хеле аст, бояд сари вақт мерафтем. ва хай строительни фирма ҳамин бисёртар ки аст, тоҷико аст, кор мекунанд. ҳамин хел аввал муносибатҳо хуб, баъд оста оста ман аҳамият медиҳам гапҳошон. ҳамин хел вақте гап дар бораи миллати мо меравад, чӣ хел мегӯянд, ака забони мода мисли нештар мегӯянд, мо дар тарафҳои мода нештар мегӯянд, намедонам шумо нешт мезанад, яъне сих мекунад ҳамхе? неш мезананд, ҳамхе гап қатӣ неш мезананд. хай ман ки
студенти нав омадагӣ чӣ медонам, хай мегӯям хай бигзор шӯхӣ мекунам мумкин. Ҳамин хел 4 сол гузашт, дар ҳамин аллакай дуюм солошта ман фаҳмидам, ки именно против тоҷик ганда бисёра дар ҳамуҷа. Ва ман тоқа против тоҷик гуфтанӣ нестам. Чиш алам кард, ки ай номи тоҷик фахр мекунанд, ай шахсияти тоҷик фахр мекунанд, леки вақте гап дар сари ҳуввияти ягон шахсият меравад, гап дар сари ягон чизе меравад, ки тоҷикам кора кардааст, наоборот тоҷика пас мезанад. ҷои удобнида худам ба чашмон дидам, ҷои удобнида хичона тоҷик мегиранд, ҷое ки хато ягон кор мекунанд, даро наоборот, ҷое ки як кори хуб мекунанд, миллати хушона мегиранд. Не ки як хатогӣ мекунад, як ҷои пастӣ мешавад, сразу тоҷик мегиранд хушона. Ба худо қасам, худам шоҳидам, дидам ҳамин чизора. Дар ғарбӣ дидам ҳамин чизора. Баъд хай ростига баъд алам мекунам, кам баъд хомӯшам истода намешавам. Ман аллакай чанд бор қатъи ҳамун шахсиятҳо чун қатъи баҳс шидагим, қариб кор то занозанӣ омадагия, ки ман рӯи рост мегуфтам, ҳамин чӣ зуртон омада тоҷикам дар любовь тоҷика қушун. Чӣ зуртон омада, чӣ ба дурӯғ мегӯем, тоҷика именно даст мезанем, номи тоҷика. Баъд ҳамин хел шид, ки охирон моҳи феврал хато накунам, ҳамун кори чӣ баромад, ку масъалаи CNN баромад, 4 та олими хидмона дар CNN равон кард Узбекистон. бале. Баъди CNN блоги ман баъди CNN саршидагӣ аст. Аммо CNN мара беҳад асабӣ карда. Баъди ҳамун ман сар кардам. Слишком хел гузарондам, дар рӯи рост гӯям кард, гузарондам. Хуб, то ин дараҷа. Ҳозир бошад ҳамун марказе, ки статья нависта дар CNN олимои моро узбак нишон дод, ҳамун марказ бо ҳозир вай карда истодааст. Бо ҳамун кора чӣ мегӯянд, бо давом дода истодааст. Ҳозир як бо як барномаи дигар ташкил карда истоданд, именно дар бораи сино. дуруст. Хуб, маълум мешавад, ки сабаби фаъолияти шумо дар вақте сар шуд, ки шумо дидеду фаҳмидед, ки ба фарҳанги шумо, ба миллати шумо, бар бузургони шумо тавҳин мекунанд, яъне тавҳин мекунанд, давр мезананд ва вақте ки ба онҳо масалан болои ин моро бо паст мезанад. дуруст. Ба шумо албатта ки нороҳат ҳис кардед, ки як номардонагӣ мешавад, беадолатӣ мешавад нисбат ба тоҷики шумо, чунки бузургони мо тоҷик буданд албатта ки. Ва чӣ хел шумо гуфтед, дар вақте ки ба онҳо ягончи форам аст, мегӯянд, ки албатта ки аз они мост, ки форам нест, рӯи рост дурӯғ гуфтан неш мезананд, мегӯянд, ки инҳо тоҷикӣ ягон чӣ надоштанд ва бо боло аз ин бо неш мезананд, яъне паст мезананд ё ки ягон дашно мекунанд. Ва ки шумо видеонавори оиди CNN тамошо кардед, шумо як чӣ гум, шумо бо як дидгар импулс дод, ки не, мо дигар бояд ман чӣ шумо ба фикрам гуфтед, ман дигар бояд хомӯш нашавам, ман бояд дигар садоямро баланд кунам, то ки ба мардум фаҳмонам, ки кӣ ҳастем, чӣ ҳастем ва дар кадом ҳолат қарор дорем. Ҳамин аст ба фикрам. Бибинед, оиди CNN бародар, ака и сабабаш чист? Мо ки дар Аврупо ҳастем, дар ин ҷо инами вебсайти CNN, ана дигар вебсайтҳо хеле қувваи бисёр доранд, бисёр қувва доранд, пурқувват ҳастанд. Одаморо чӣ хел мегӯянд, брейнвошед, ҳамин сарошона мешӯяд ва хеле хуб мешӯяд. Бовар кунед, хеле хуб мешӯяд ва як ин ҳамин мақолае, ки аз CNN буромад, мумкин ки садҳо ҳазор нафара фикри ақидашона иваз кард. Дар ҳоле ки дар Тоҷикистон мегӯянд, ки оиди таърих ҳарф назанед, ин таърихро ҳеҷ кас иваз карда наметавонад. Ин ҳамаш як дурӯғи сафсата аст. Таърихро ҳама кас иваз карда метавонад. Ҳамин одам чӣ хеле ки дар кӯдакиш бузург мекунӣ, ҳамин чизе ки меомӯзониша, инам хеле бузург мешавад ва ки бузург мешавад ва ё ҳамин чанд ки ҳаракат накунӣ, ҷаҳонбинӣ шайдигоша бисёриша иваз карда намешавад. Ва оиди CNN мо албатта ки пештар аз ин чизо
як видеонавор мекардем. Шумо ки агар ки соли чанд шумо сар кардед ки рунд рафтед, Российский университет дружбы народов мешавад, донишгоҳи Русияи дӯстии халқҳо. Соли чанд шумо рафтед бародар? 2022. 2022 бошад бародар. Мо аз соли 2009 дар донишгоҳи Астрахан ҳастем ва аз соли 2009 мо дар пайи инам хеле суҳбатҳо, дар пайи инам хеле ҳарфҳо ҳастем. Аммо ман албатта ки ин видеонавороро ман кай сар кардам? 2000 медонед чанд? ҳамун солҳои 2010 2012 ман хай ӯ вақтҳо видео мекардам, лекин видеонаварҳои мо дар чиз буд, Nokia 6033, намедонам агар дар ёд бошад набошад. Nokia 6033 як видеонавар мегирифтем, лекин паҳн намекардем, барое ки хеле YouTube, Instagram хеле чизо дар он вақт чиз набуд. Mail.ru буд ки як истифода мекардем. Хоб ба ҳар ҳол ман бас бошам кай сар кардам? Ман кай сар кардам кай ки дар Русия нами Крокус шидку инам хеле пештараш камтарак албатта ки ман сар кардагӣ будам, лекин ман медидам видео шумо бале мумкин, бале хоб мумкин, лекин дар Русия ман Русия как истиқомат мекардам, ман як видео мекардам, лекин барои худам буд, хеле паҳн намекардам, барое ки аз ҳамин фикри ақидаи тоҷикон ман чӣ хегӯм нороҳат мешудам, кай ки мефаҳмидам чӣ фикр доранд оиди ин суханҳо. ҳамин сухана садота баланд кини камтарак ҳамин тоҷики худат мебурояд, чӣ хе гуфтед, неш мезанад, фаҳмидед? Ва мо аз дигарон чӣ интизор шавем, кай ки тоҷики худ ҳаргиз нанула. ҳар ки бо мо чӣ коре кард, бале ана. Хоб ба ҳар ҳол шумо дар ҳамин видеонаворотон кай ки оиди таърих, фарҳанг, забон, ҳувият ҳарф мезанед, як вордга гӯед чӣ гуна ҷавонони имрӯзаи Тоҷикистону тоҷик чӣ гуна ин ҳамин видеонаворҳои шумоя қабул мекунанд ва чӣ гуна ҳарф мезананд? Як бор шумо як вордга гӯед бародар. ма бародар аҳамиятам дода бошад ки шояд дар видеоам ва бисёртар дар комментҳо, дар зернависҳо на ҳама вақт забони адабӣ қати гап мезанам. ҳарчанд ман забони адабим бисёр хуб аст, таърифам неву. Дар ҳақиқат ман адабиёта дар мактаб сахт хондагӣ ҳастам, бисёр хуб гап мезанам адабӣ қати, лекин медонам ки дар замони ҳозираи мо қатъи ҷавонои ҳозираи мо пурра ба адабӣ гап зани асабӣ мешавад. мегӯям чӣ адабӣ гап мезанӣ, мегӯяд камтар бо лаҳҷавӣ гап занам, хеле хайки ҷавониам мефаҳмам. ва ман ҳатто як видео доштум, гуфта будум номаш вай буд хэштег тоҷикӣ ҳарф бизан. монда будум ки мои берун тоҷикӣ ки мо истифода мекардем, масалан арабиву туркиву дигар забонҳоро чиёшона тарҷумаи тоза тоҷикиша монда будум. ҳамин комментҳо бовар ки мумкин 50% зиёдаш сар шид ки тра чи тоҷикиро вай кардану чи фарқиш чия, мо уже гап мезанем ҳамин хеле чизо қатӣ. ман видеоро удалит кардам, моментально удалитш кардам, гуфтам шуд тамом, значит тайёр барои ҳамин ман бисёри вақт кӯшиш мекунам хеле сода гап занам, гуфти гапҳо кӯчагиам гап мезанам ки ҳамин бисёртар манро ҷавонҳо тамошо мекунанд. ҷавонҳо ҳамин муҳим ки роҳат бошанд ҳангоми тамошо кардани видеои ман. баъзе вақт ман худам асабӣ мешавам ки вақте бисёри бад адабӣ гап мезанӣ, ман мефаҳмам ки дар асаби одам мерасад бисёри вақт. шояд мумкин барое ки мо просто ҷавонем, барои ҳамон, ё ки шояд ба қадри ҳамон адабиёт мо намерасем. ва барои ман кӯшиш мекунам бисёри вақт омехта мекунам ҳамин кӯчагӣ қатӣ ки фарқ надорад. мегӯянд ки муҳим ғалаба аст, барои масалан баъзеҳо мегӯянд ки муҳим ғалаба аст на иштирок, баъзеҳо мегӯянд иштирок муҳим аст на ғалаба. ман фикр мекунам ки баръакс фарқ надорад ту бо кадом роҳ мефаҳмонӣ, муҳим ки ҳамон бифаҳма ба забони худаш, ҳар каса ба забони худаш яъне мефаҳмонам, кӯшиш мекунам. Хуб,
дуруст. Хулоса мешавад ки ҷавонони имрӯза нороҳат мешаванд ки шумо бо ҳаракат мекунед, ба забони адабӣ ҳарф занед, чунки одам медонед кай нороҳат мешавад бародар. Масалан, ман ҳозир дар ҳамин миз шиштагӣ ҳастам ва дар зери миз ягон тугмача буромадагӣ бошад, яъне халал кунад ба ман, чихе неш занад ба куни манам нороҳат ҳис мекунам, фаҳмидед? Ва кай ки шумо ба ҷавонон агаҳ мекунед ки бародарон, ба забони адабии худ ҳаракат кунед ки ҳарф занед, аз сабабе ки ин барои онҳо чихегум саводи чихе мегӯянд кофӣ ё ки забони тоҷикиро на он қадар пурра хуб медонанд, ин мисли як неш аст, фаҳмидед? Ё ки як дорои талх аст. Аммо ин доруи хеле фоидаовар аст. Ба ҳар ҳол қабулам накунанд, ман ба фикрам хуб мешавад ки мо даъват кунем ки ҳаракат кунем ба забони русӣ, ба забони тоҷикӣ ҳарф занем, ё ки агар ки натонӣ пурра ба забони русӣ гап зан, ё ки якташро мегӯянд ки русҳо мегӯянд на двух стульях не усидишься, не, дар ду миз шишта наметавонӣ, якташро интихоб кун, ё ки пурра ба забони тоҷикӣ ҳарф зан, ё ки пурра ба забони русӣ ҳаракат кун лоақал. Ва бибинед дар ин ҷо навистагиай, ман амира якчанд қадар вақт амира мондам дига то ҳол мондаистам, тоҷикиам медонед, тоҷикӣ медонед, чунки кай ки бародарои ҷо дар эфирда медурӯянд, сар мекунанд ҳарф задана, калимаи русия истифода мебаранд ва аҳамият наметиҳанд ва мо ҳама вақт мегӯем ки ҳамин чизе ки дар хонатон ҳаст, масалан, ҳамонро истифода намебаред, вай чангзада мешавад, вай хароб мешавад, вай фарзандони шумо истифода намебаранд, хуб дига ҳам хеле несту нобуд мешавад. Инам мисли ҳамин забон аст, калима ҳаст, кай ки мо агар ки ҳар вақт дига бинем радноё чӣ хеле саргала, всё нормально, хеле гуфтан гирем, дига дӯстон чӣ хел, рафиқон чӣ хел, ана калимаи тоҷикӣ яъне порсия истифода намебарем, дига ҳамон раднои райнор дар қалби мо мешавад. Дига мебинед ки чанд қадар вақт фарзандони моям, ояндаи моям хулоса аз ин ҳами калимаҳо истифода мекунанд. Хоб ба ҳар ҳол ҳамин гапи шумо гуфтен радной дар ҳамун видеом буда ка дар видеои хэштег тоҷикӣ ҳарф мезанам, калимаи радной ман наистам ки радной не, бародар гӯ, ҳамин гапи шуморо гуфтам, рафиқ гӯ, дӯстам. ҳамин фикр мекунем ки бисёртар барои ҳамин калима сахт расид бисёри ҳамин ҳамсолаи мада ки намемонем мо радной бигем. Хай ки ая ҷиҳат охир масалан нигоҳ кунен, ҳамин маҳз калимаи радной ма бисёртар як сол як филмай кози хусури манай чианамо бисёр баъди ҳам як чӣ омад, як қаҳрамон омада ки бачаҳои ҳамсолаи мо бисёрш чӣ хелан кӯчагардӣ ва хеле чизҳоро нағз мебинанд, гуфти хишон сағирои кӯча. Баъдам хеле якта қаҳрамон омаду ҳамин радной асар кард, дига мебинем ҳама радной чӯ карди радной. Хай як намуда ҳамин калима шишта да мегӯша ки ҳамин тоҷикӣ нест, мегӯяд, мега чӣ? Мегӯ тоҷикӣ нест, ҳамин хеле дар саршон шиштагие ки намефаҳмам. дуруст 100%. Агар не ҳамсоли май мактаб хонда, адабиёт хонда, не ки хай мегӯша боя хеле сахт мераса. Барои ҳамин ман як бор ду бор мегӯм, тамом мегзарам, мерам. албатта ки дуруст қайд кардед бародар, лекин медонед чӣ, як чӣ бояд ҳар як тоҷикистонӣ имрӯза тоҷик донад, ин чизи воқеаи имрӯзӣ аст. Масалан, ин қадар радной мегӯӣ, калимаи забони русия истифода мебарӣ, як бор бибӣ ки дар ҳамон русия чӣ гуна ба забони тоҷикӣ муносибат доранд. Як бор аҳамият те ва бибӣ дар ҳамон русия чӣ гуна ба муҳоҷирони тоҷик, яъне ба ҳамон падару модари худат, акаву додари худат ки дар Россия каме кор мекунад, каме маош рӯй мекунад ки ҳамон нон тахрӣ, чӣ гуна муносибат доранд дар он ҷо. Ва бибинед ки Гурҷистон ин намуна аст барои мо, фаҳмидед? Кай ки шаҳрвандони Русия масалан Гурҷистон мераванд, яъне Грузия, ба забони русӣ ҳарф мезананд, бисёри гурҷостониҳо даст мекашанд, мегӯянд ки ё ки ба ман ба забони англисӣ гап зан, ё ки ба забони гурҷистонӣ.
ва ин на танҳо ба забони русӣ аст, ин ҳатто ба забони узбакӣ ҳам ҳаст. Барои чӣ? Бибинед, ҳамин зери комментариё кай ки мехонед шумо видеонаворҳоя, бибинед ки як барои худатон ба фикрам мумкин дидагӣ бошед, кай ки узбакистонӣ медорад ба забони худаш менависад. Тоҷикистонӣ бошад, дуромада ба забони узбакистонӣ бо ҷавобаш мечиҳад. Яъне ҳаракат намекунад ки забони ман боло шавад, на забони ту. Мефаҳмед, бародар? Инаш ҳам як чиз ҳаст, ин воқеият аст, дар саҳифаҳои иҷтимоӣ хеле чизо ҳаст. Мехонӣ, мегӯӣ ки худ ту тоҷик ҳастӣ, ё ки ба забони байналмилалӣ гап зан, ё ки ба забони худат гап зан, барое ки онҳо имрӯз намемонанд ки мо бо забони худ гап занем, фаҳмидед? Ва ту бояд ира бидонӣ. Агар ки ту ира қабул накунӣ, хуб дигар аблақ ҳастӣ. خب ایجادم با دیگر چیزاش هم هست، یعنی دیگر دلیل هایش هم هست چرا ما باید گپ زنیم. خب به هر حال با دیگر سوال میرویم. ببینید انا آیا جوانان امروز، همین جوانان، همین مردمی تاجیکستان امروزه بر فرهنگ گذشته خود یگان وابستگی حس میکنند یا که نه؟ вобастагӣ ман фикр мекунем ки рости гап ҳозир хай шумоам шоҳиде, ҳамамон шоҳидем ки ками кам як 5-6 моҳи охир ҷавонон хеле бедор шудагиянд дар масъалаи ҳамин. Намегузоранд ки дигар ҳамсоякишаварро дуздӣ кунанд ку. Як вай мешавад, аллакай маълум аст дар ҳамн комментҳорам, ҳатто блогерорам рӯз ба рӯз пайдо мешаванд ки аллакай хомӯш намеистанд. Лекин дар аксари ҳолат ман фикр мекунам ки ҳамин кора бисёриш рӯйроякӣ мекунанд, вобастагиро ҳис намекунанд байни худшону ниёгонамо. Вобастагиро ҳис намекунанд. Ман вақте акхай мо давро набудем, асри 10-11 набудем, лекин ҳатто вақте ки як филма тамошо мекунам, хеле роҳат мекунам аз суханкунии ҳамин ниёгони худмона, ки дар филм албатта роҳат мекунӣ. Вақте гӯш мекунӣ забоншона чӣ хел суҳбат мекунанд, чӣ хел якдигара мисли бародар дӯст медоранд, чӣ хел фарҳанги бузурга нишон медиҳанд, фарҳанги намедонам ороиши дастархон аст, фарҳанги дар як вай байни ҳамин чизҳоро чӣ қадар зебо нишон медиҳанд. Мо шояд як чиз вобастагиро ҳис фикр мекунем ки қисмати зиёди ҷавонҳо ҳис намекунанд ҳамин чиза. Вақте масалан мабарем шахсиятҳо вақте мебинанд ҳамин чиза, дар наворҳо мебинем, ман лично мара дилем ҳамихе гум мезанад ки чӣ хел мо фарҳанги бою ғанӣ дорем ва бояд ҳамиро охир бо давом додан дар кор. Давом додан майли ҳадди аққал ҳамиро қапидан дар аснава. Не ки бисёриҳо бо ҳамиро ҳатто ҳис намекунанд, хеле нигоҳ мекунанд, дидест фарҳанги зебо аст, не ки ҳичи ҳис намекунанд. Ман фикр мекунам ки ҳозирам пурра ҷавонҳо вобастагиро ҳис намекунанд нисбат ба ҳамун фарҳанги худмон. Лекин шояд дар ягон ояндаи наздик аллакай бедор мешаванд, мефаҳманд бузургияти ҳамин фарҳанги моро. Умедворем. Дуруст. Зинда бошед. Хуб, майли, оиди Тоҷикистон, яъне ҷавони Тоҷикистон гуфтед. ба фикрам шумо ягон муқоиса кардагӣ ҳастед. Чӣ гуна ҷавонони ҳамсоякишвар ба фарҳанги худ гӯем ё ки фарҳанги тамаддуни тоҷику таърихи мо гӯем, чӣ гуна худро ҳис мекунанд, яъне вобаста мекунанд? Як муқоисаша ба ман гӯед, агар донед. Ман бисёр мебинам чӣ қадар зур мезананд ки ҳамин як балоката худмона дар ҳамин фарҳанг қуб кунем, ҳамроҳ кунем дар ҳамин фарҳанг, яъне ки аз ҳамин қабилаем, яъне аз ҳамин қабила ҳастем, аз ҳамин гурӯҳ ҳастем. Дар асл охир ташаббукови ба гуфти мо ташаббукови ягон чӣ нест. Аслан фарҳанги моаст, забони моаст, дар рӯ ҷаи аст. Сохтмонҳои ниёгони моаст,
стили архитектура аймоя меъмуриш аймоя урдуҳош аймоя меъмуроне ки ӯро сохтанд аймоя забоне ки ӯ нақша кашидан ба ӯ забон навистанд вай нусхабардорӣ кардан забонаш аймоя мо бошем дар иҷа истодагие мо радной кардесем ау як миллате ки ҳичи надорад омада соҳиб шидааст нигоҳи мо гав зада истодааст ки аймо буд аслан девора умро ақаллан хонда наметавонад ки як шонад як 4 мисра шеър намедонад лекин чӣ қадар зур мезананд хушонанд як ҷиҳат ман қоилам ҳастам ки рӯи рост мегӯям қоил аст ки дар асоси ҳеҷ чиз намояндагӣ мекунанд дар ҷавон кӯшиш мекунанд нишон бидиҳанд пирайст ни на что такя карда мо ҳама чиз мо фундамент дорем мо таҳҷоҳӣ ҳастем ҳама чизе дорем ки худмона нишон бидиҳем лекин намекунем ҳамин корро ина нигоҳ кунед як ҳаёт менолем ки ин ҳамсоя кишвар хест масалан CNN ихе кард ёки ҳамсоя кишвар хест дар фалон чорабинӣ олими моро дӯзид ай худаш нишон дод айби кӣ айби мо хомӯшем чӣ мо намекунем вай уна кадак ина қанша бизана ай тира дӯзид гирифт рафт номша нишон дод дар дигар ҷо ай номи тихша муаррифӣ кард ту чӣ ба хомӯш истодаи охӣ фақат нолида метавонем дар комментҳо ки ай моро дӯзиданд ҳеҷ кор намекунем хуб шумо чӣ фикр доред бибинед шумо дуруст қайд кардед шумо масалан чӣ фикр доред фикри худро гӯед баба манам мегӯям фикри худро чаро мардуми тоҷик хомӯш аст ва чаро хомӯширо мепазирад ва чаро блогерони мо хомӯшанд блогерони мо ман ягонта блогери таърихшиноси пурқуввати тоҷикистониро намедонам мисли масалан блогерони ӯзбекистониро гирем дар он ҷо якчандта ҳастанд ки 200 300 500 ҳазор фолловер обуначӣ доранд подкастҳои беҳтарин мекунанд ҳамин дурӯғ рост ҳамин газа ҷиқидан мегиранд ба ҳар ҳол дар тоҷикистон ҳаст якта китобхон лекин вая бовар кунед намедонам чаро тоҷикистониҳо тамошо намекунанд хуб ба ҳар ҳол чаро мо намекунем ва чаро блогерони мо намекунанд ва чӣ бояд кард шумо як бор гӯед бародар хай инҷа ҳамин савол чӣ бояд кард бовар кар ака аз вақте ки ман блог кушодам ҳамин савол ҳаст чӣ бояд кард ака ман ҳамчун як ҷавоне ки байни ҳамин ҷавонҳо дай марам ба қатори дигар ҷавонҳо ба хулосае омадам ки барои ин ки блогерои мо бедор шаванд гап задана сар кунанд дар бораи фарҳанги ихчон ягон гапи зиёдтӣ не мо намегӯем хезе против як миллати дигар гап занем ҳамон чизи будагии ихчона ҳимоя кунанд барои чиз айни ҳол фақат сармоягузорӣ кардан дар кор вайёра чунки ҳози ман аҳамият метавонам бе ғайри пул ҳичи вайёра интересоват намекунад фақат ин аҳамият битен ҷое ки масалан як гивай ҷое ки як розыгриш мешавад як коре ки вай фоида надошта боша ӯ блогери мо намекуна ӯ корро бефоида намекуна фақат фоидаи молиявӣ бояд вода боша ки масалан ҳозир ина чӣ ташкил кардагиам ку ассотсиатсияи блогеро ман фикр мекунам ки ҳамин корро ҳамон ассотсиатсия ҳал карда метавонад бо кадом роҳ яъне ки просто ақаллан як фармона як фармоиш шавад ки ҳадди ақал як ҳафтада як блогер якта видео кунад ёки дута сторис кунад ягон ҷои вайш нест ҳамин корро мешава кардан лекин ман намедонам ки хай бо кадом сабаб намекунам ҳамин корро ҳатто пулам дар кор нест барои ҳамин чиз ҳамин блогерои мо ҳамаш қариб аъзои ҳамон ассотсиатсиянд ҳамон ассотсиатсия метавонад ки фармон диҳад ки касе аъзои мо аст ҳар ҳафта як видео кунен ақаллан ёки дар 2 ҳафта якта ина бигзор битарсанд чӣ қа метарсанд ки ахватмон гум мешаву
метарсанд ки подписчикомон кам меша, хай уқа ки метарсем ақаллан дар як моҳ якта видео кунем. чени ҳамун блогерои ҳамсоя кишвар мо шуда наметонем ки ягон сабаб ягон далел надорад, не ки нами бла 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 бас намешава. Видеора думи дардум кардесиян бо такя ба ҳеҷ чиз. ҳатто Сомонӣ дар пеши мақбараи Сомонӣ шиштааст. ай чӣ гап зада истодааст, Сомонӣ дар асл Наполовину узбак буд, морам ҳақ дорем. барои чӣ то ин дараҷара нақли шидаган? Барои ки ай мо ягон ҷавоб нест охир. ай мо ягон кас ягон чӣ намекунад. ин чиза фақат ё ки ҳамин ғурури миллӣ бояд хеле топ да боша ки бихези гап занӣ, натарси ай блогта гум кардан. бисёриш метарсанд ки ака подписчикои ман нимуш тоҷикай, нимуш дига миллатай, ака отписатсия мекунам гуфта метарса бисёриш. лекин ин кора метавона агар ҳами 4 блогери миллионник ки мо миллионник ҳам не ҳам 100,000-аш ақаллан 4-таш бихеза бига ки фалони аймоя фалони аймоя мардум ина шеъри фалонӣ ин дар ҳамҷа таваллуд шуда буд. ҳамин қагап қинай. фақат ҳамин қарор мемона ассотсиатсия бояд ёра фармон тия ки бикунен ҳамин видеора тамом. хулоса шумо фикр мекунед ки албатта ки фикрҳои шумо ҳам дуруст аст, яъне бояд ки як мотиватсия бояд бошад, мотиватсияи ана сармоягузорӣ шумо қайд кардед. албатта ки пул хуб аст, ана лекин ман на фикр дорам ки бисёри блогерони дигар ҳамсоя кишварҳо дар пайи ҷустуҷӯи пул ҳастанд. яъне ҳастанд, ман медонам ки бисёриҳошон ҳастанд ки аз сабаби ҳамин худи мардум чиз мешаванд ки як сабаб мешаванд ки онҳо як чигунум пулдор мешаванд, фаҳмидед? яъне онҳо ҳамин бо тавассути нашри видеоҳошон як пулам кор мекунанд. ана блогерои мо мумкин ки албатта ки ҳаст, бибинед блогерои мо ҳастанд оиди ҳамин ханда, прикол, нами хеле чизо бисёр видеонавор мекунанд, оиди дин бисёр видеонавор мекунанд, барое ки медонанд ки мардум ҳамин ман ина фақат мегӯям экономическая теория, спрос рождает предложение, яъне хоҳиш ҳамин мағоза чизе ки мардум мехоҳад аз ҳамин блогеронам яъне чиз як чиз пешниҳод карда мешавад, фаҳмидед? ва асоси чизи мо мардуми мо ҳамин аст ки шумо чӣ хел пеш қайд карда будед, ҳастанд хеле зиёд нафароне ки албатта ки савод надоранд, саводи чӣ гум, саводи таърихӣ, саводи иқтисодӣ, саводи дунявӣ, ҷаҳонӣ гӯем, ва фикр мекунанд ки кай ки шумо оиди таърих гап мезанед, шумо ба чиз ягон кас дахл задастед, яъне дигарро пас задастед ё ки ба нафси дигар хулоса як зараятон расидастааст. ин албатта ки дуруст нест. аммо ба фикрам а як тараф бо албатта ки шумо қайд кардед ҳамон ассотсиатсияи блогерон, ман рости гап намедонам ва чӣ гуна ассотсиатсия ҳаст нест вай нест, ман ҳатто қабулам надорам хеле чизоя. хоб ба ҳар ҳол ман фикр дорам ки давлат бояд ки кӯмак кунад, инам хеле барномаҳои фарҳангия, яъне ҳамин блогероне ки ман видеонавори охири шумоя тамошо кардам ки шумо дар куҷо рафтед, дар он ҷо чизе қайд кардастанд, дар ҳамон стористо омадааст, чизе қайд кардастанд, яъне ҷашни кадом маросим бошад, ана давлат чӣ гуна ҳамин рӯзи фарҳанги тоҷикон ё ки тоҷикистон дар дигар давлатҳо мешавад, ё ки ҷашни наврӯз мешавад, яъне як маблағгузорӣ мешавад, чиз мешавад, ин ҳамин гуна ба ҷавонон, ба ин ҳамин блогерон фарқе надорад, бояд ки сармоягузорӣ кунад ва даъват кунад ки блогерон хушрӯ карда, беҳтарин карда, намин чӣ хел озмунҳо мешаванд ки озмунҳои беҳтарини оила, беҳтарин дастархон. албатта ки худо хубтар медонад, леки одамое ҳастанд ки нони хӯрда надоранд, иҷада мебуроянд беҳтарин дастархон. хоб ба ҳар ҳол бояд ки ин ҳам хел барномаҳое шавад ки блогерон фарҳанги худро, тамаддуни худро пеш баранд, чунки дар ҳамсояи кишварҳо бовар кунед миллионҳо харҷ мекунанд барои блогерони худ, барои блогерони ҳамсояи кишварҳо, барои блогерони умуман ҷаҳонӣ ки то ки омада нами фарҳанги
тоҷикиро аммо дар дигар давлат як машҳур кунанд ба номи фарҳанги дигар мардум, фаҳмидед? Ва ин афсӯс ҳаст ва дарди дили имрӯза ҳаст. Хоб ба ҳар ҳол худо хоҳад мо албатта ки даъват мекунем. Чихе шумо гуфтед я не блогер, я просто патриот, я в том числе не я просто патриот. Мо як ба ҳамин чизо даъват мекунем, лекин мардуми тоҷикон як мегӯянд ко арабзада мегӯянд. Ба ман касе ки хафа намешавад, ин ҳақиқати доғи имрӯза ҳаст. ин ҳақиқат ҳаст. касе қабул мекунад, касе қабул намекунад. То ҳол бибинед намҷа медуранд ислом. охе ишкам ки гишна бошад, ту намоза чихе мехунӣ? ҳамхе нест? ҳамин дар шаҳри мо як ресторан ҳаст, Румӣ ном дорад ва ресторани туркӣ ҳаст. ки медури саолиш метӣ, мегӯяд ки ино ҳама турк ҳастанд, мегӯяд. Яъне номи машҳуртарин одами ҳамин Туркия истифода мебаранд иқтисодӣ, яъне бренд кардагӣ ҳастанд. фаҳмидед? Ҳамин чӣ гуна Макка бренд ҳаст, чӣ гуна ягон номи шаҳри дунё, масалан намедонам Бухоро, Самарқанд бренд чидагӣ ҳастааст ку. Ин ҳамин гуна номи дар Тоҷикистон кадом шаҳр ном бренд дорад? Душанбе ёки Ҳисор ёки Хуҷ? балки ман ҳамин мавзӯъро гуфтанӣ будам ака, бисёр дуруст кушоди ҳамин мавзӯъро. дар ҳақиқат доғи рӯз, чунки ина ҳозир нигоҳ кунем, мо нама 2 видео дорум дар бораи оши палов. ҳамаша исбот кардум, ина исбот кардум ки хай тоҷикия баъд чӣ? Мо ҳамон чиза натонистем ки бренд кунем. ҳамсоя кишвар кардам кора. айби мо аст. барое ки мо пули мо нигоҳ кунем, дар Тоҷикистон баръакс чӣ бисёр шуда истодааст? Ресторанҳои туркӣ, Султанбею, Мервеву, Читируставу, фалону бисмадон, ҳамин рӯз ба рӯз ресторани туркӣ зиёд шуда истодааст. дар Туркия бошад, дар кишварҳои туркизабон бошад, номои олимои моқатӣ, номои шахсиятҳои моқатӣ ресторан мекушоянд. Чӣ хеле гуфте Румӣ. дар ҳамон донишгоҳи Руден ки ман мехонам, вай аст дар даруни донишгоҳ чойхонаи Хайём аст. Хайём бисёриш хеле дромадест, мепирсиша бисёрш турк мегӯянд. Хайёме ки охи ягон ҳазор товте, ягон тарафаш дар турк туғрӣ намегирад. Не ки ҳамура турк мегӯянд. То метан аввал системашон хеле аст ки аввал вая бренд мекунанд, машҳур мекунанд, хушрӯ, ресторани хушрӯ мекунанд, серодам меша. Оста ҳамин баъд якас мепурса ки ҳамин Румӣ кия? Баъд угорам даро то метан темара мегӯянд хай ай мояй мегӯянд, туркай ихелай. айби моае ки ака мо худмон кӯшиш намекунем. Ина шумо ягон бренди ном дошта бошад. Як бор дига Саразм ягон намедонам номи ҳамин як баклажкаи ова ақаллан номша Саразм намемонад. як баклажкаи ова. Агар не ҳамсоя кишвара нигоҳ кунед, оби Сино гуфтани вай доранд. номи Сино блок мефурӯшанд. аммо Сино чӣ? Сино суяй чӣ су мегӯянд, чӣ мегӯянд, хеле мекунанд. як фирма доранд. мороженое вай доранд, яхмос доранд, номи Сагдианай. бренди сумка доранд, номаш Канишка ки аймояй. ҳама чира то метан бренд мекунад. Аммо чӣ кардастем? мо чӣ номои туркӣ мекунанд барои брендҳои худшон, номои хитоӣ мекунанд. амра то буте намедонем. охи мо қадим кам дорем. Панҷакент ёки хай бигзор ки Самарқанд, Бухоро, ай марзи мо у тараф мондай. майли мо дар дуруни Тоҷикистон шаҳр надорем дигар. Мо номи таърихӣ дигар надорем. айб аст дуруст надорем ки номи тоҷикӣ дошта бошем. тоҷикиш майли номи қадимаи тоҷикӣ, ягон номи эронӣ аст, ягон номи бохтарӣ, суғдӣ моне, Хорაზмӣ моне. номи вай кишвар чӣ мегӯянд, фирма ёки компанияи дафтар мебароранд. Хорაზмӣ ном дорад. фирмаи Хорაზмӣ. бале
барои чӣ мо надорем? дуруст. Барое ки мо агар ки Бихуд монад, ба мо мешинем мезикем, аморо дизидам. барое ки мо ки агар ки оиди ягон оба номаша Сино монем ё ки китобҳои Хоразмиеву берунӣ гӯем, мо миллатчӣ мешавем. Мо бадбахт дар дунё мешавем, мо лаънатуллоҳ мешавем, мо дигар чиз ҳама бадии дунёи имрӯза мешавем. ва хуб ба ҳар ҳол бародари гиромӣ, ин аблағҳо ҳастанд ки ин гуна фикр мекунанд ва душманони тоҷик ҳастанд ки дар байни мо ҳастанд, афсӯс. Ва хуб ба ҳар ҳол ба ман гӯед, шумо албатта ки медонед ки тарихи моро ҳамин дурӯғ кардестанд, ҳар гуна чизҳо баста пеш бурдестанд. Инами оқибати инами дурӯғгӯиву ана тарихро иваз кардан, ана фарҳанги дигарро аз худ кардан ба чӣ мебиёрад ҳамин инами иваз кардани чиз, фитнагарӣ? Чӣ фикр доред? ҳозир чӣ хеле гуфтам, аки шукр ки камтарам бошад ҷавона бедор шудагиям, лекин агар хеле хомӯш истему, бо давом дием ҳамихи хомӯш истодан, нехай ҳечи гап, нехай гирифт, мо бародарем, ҳамихи гуфтан бигирем, оқибаташ нобудии фарҳанги миллат мешавад. Ана дидед? Медузам, мегӯянд ки тариха ислоҳ карда намешавад, мегӯянд ки историю нельзя изменить. Мебахшед, тариха иваз карда намешавад, ки ислоҳ карда мешавад. Тариха метавонанд ки ислоҳ кунанд, ба номи як каси дигар бинависанд. Дуруст. Бибинед, ин 100% аст. Ин суханҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомали Раҳмон якчанд бор тасдиқ кардагиаст, қайд кардагиаст дар барномаҳои фарҳангӣ, дар баромадҳо. Таърихшиносон, бузургон ҳама вақт қайд кардаги ҳастанд инами суханҳоро. Аввал забонатро мегирад, пас мактабатро мегирад, пас фарҳангатро мегирад, пас дигар нести нобуд мешавад. 100% аст. Ва имрӯз бошад инами дурӯғгӯӣ, фарҳанги моро ё ки фарҳанги дигаронро аз худ кардан, бузургони дигаронро аз худ кардан, ба як нофаҳмӣ албатта ки ва фитна ва як ҷанги нами чӣ гум расонавӣ чиз мекунад, мебиёрад. Барои бибинед намин блогере ки чӣ гуфтем, гуфт ки Сомонӣ масалан ӯ аз мо ҳам ҳаст, мантиқӣ гирем, албатта ки вай дурӯғ аст, дуруст нест, ин гуна набояд гӯӣ ва бисёри дигар чӣ калимаҳоям зад ва дар видеонаворош ки ҳақорат мекунад. Бибинед, ин ҳозир якташ дромад аст. Мегӯяд ки таҷики сигани мегӯяд. Яъне ин як фикри як кас нест ки ин гуна фикр мекунад. Дар он ҷо фикри оммавӣ ҳаст. Хеле зиёд нафарон мисли ҳамин блогере ки дар ҳамон Инстаграм чанд ҳазор дорад, 300-500 ҳазор фолловер қариб дорад. Ин як фикри як кас нест. Як видеонаворош карди 500 ҳазор ҳатто миллионҳо нафарро фикроша иваз мекунад. Фаҳмидед? Яъне кае ки инами дурӯғгӯӣ мешавад, албатта ки хоҳед нахоҳед як кас пайдо мешавад ки бар зидди ҳамин дурӯғии шумо меҷангад. Фаҳмидед? Ва ин ба ягон хубӣ намебиёрад. Ва имрӯзе ки кае ки мо ягон даъват мекунем ба дӯстӣ, ба ҳамфикрӣ даъват мекунем, ҳатто ба баҳси ин ҳамин видеонаворӣ, мо бовар кунед, ягон бор катима инамхел рӯбарӯ ҳеҷ кас нашидааст аз ҳамин ҳамсоя кишварҳо. Медонанд дар зери коммент фақат менависанд, аммо кае ки даъват мекунам, намебардорам, барое ки далелона тасдиқ кардан наметавонанд. Қувваи ақл намерасад, қувваи илм намерасад. хоб ба ҳар ҳол ба ин ҳами чизҳо мебиёрад. ҳозир иҷада бародари гиромӣ одамо ба фикрам савол додаянд. иҷа як динамо ҳаст, як бачае ки фақат ҳами гӯш мекунад, ку як бор дураи чиз мегуфта бошад. ихе мешидааст, иҷа ихе мешидааст. Бибинед, ман ия якум бор дидистам. хоб ба ҳар ҳол динамо, салому дуруди бепоён бародари гиромӣ, марҳамат, сухантона кунед.
ҳастед нестед намедонам. хуб бу бародари Ватан Ост, яъне шаҳриёр Шарипов деда Раупов, шаҳриёр Раупов бо давом метем. маҳтирам ҷои шумо бедебарда чиз гуфтед нафаҳмидам, бовар кунед шумо бурида бурида мебиёд гапотон. хуб ба ҳар ҳол то шумо часпиден ман часпидам. Бубахшед. хуб ина як дигар бача омадааст. Марҳамат. ин айби мабошад ё ки тоҷик USA. Салом, дуруд бародар. Хубед, тинҷед, сиҳат саломат ҳастед? Марҳамат. тоҷик USA, марҳамат бародар. Хубед, тинҷед? Салому алайкум, хубед? Саломатон хуба? Зинда бошед, марҳамат. من دو سخن اویدی همین مردمونه که میگویند که اینقدر ملتچگی نکنید و من با فکرم جون بزه بود حاضر اسلاش که قید کرده گذاشته این سببش در همون است که میخواهند که من همی خیلی جیم ششته خواب ششته با درست گرفتید مایلش ملتچگی نکنید جنگ میشد. از همین سبب یک آدم که مثال بسیار گذر کرد همین همسایتون وقتی که همین یک لب دیوالتون بر رسیدن گرفت و شما گفتید که خیلی همین نیم متر زمین بود از تیمش میتید نیم مترش های زبور میزنید با میبیاد با این نیم مترش بچپه میشه. خلاصه در نتیجه همین زمینتون از سیلیکون میگیرد بروماده میبره به همون دروازه درون حوله. بنابر سبب همین باید البته که خوب است گذار کردن خوب است، لیکن گذار کردن در چی خوب است؟ مثلا هنگام مناقشه جنگ مالی کس مثلا مادر گفت من یک در لعنت مادر گفته اپارات کرده شده، در جواب حتما مادر گفته جواب دادن لازم نیست، گذار کردن در حوالت بر پروردگار. نه که در حالتی که سخن در برای مرز بوم وطن دولت و دولتداری و تاریخ و فرهنگ و دیگر می رود، فکر میکنم گذار کردن احمقی است. بنابر سبب همین من از شما یک بسیار یک وی میگویند یک значимую роль, значимую хулоса як ҳаракати бале ман як вай мана ин бародарам Ватан Ост номашро намедонам, як дута видеороликҳошро тамошо кардам дар саҳифаи интернет. бисёр як разбори хуб карда истодааст. оиди масалан факту далелҳо қате ки мана ин давлат мана ин хел буд, мана ин таърих мана ин хел аст, ё ин ки худ дар бораи ҳамун кафее ки дар даруни донишгоҳ гуфта гузаштед хайём, як номи дар ҳамин 4 давлати туркизабоне ки мо дар мобайношон ҳастем, як номи хайём нишон диҳанд. катабе ки дар даруни ҳамин як шаҳр ё ки як ноҳия гӯем 100 та номи хайём бошад, 100 та. дар ӯзбекистон аст, ӯзбекои тоҷикои ӯзбекистон ба дахл надорад, аммо ӯзбекое ки ӯзбак шакл ҳастанд як номи хайём нишон диҳанд, ё ки як номи фердавсӣ, хатиаби номи сино намемонанд, номошон хотарбердӣ ё ки як чизи дигар, лекин даъвои сино мекунанду абдураҳмони ҷомӣ мекунанду абу абдуллои рӯдакиё дигару дигар. бинобар сабаби ҳамин фикр мекунам кардан дар кор, гаф гуфтан дар кор ба мо одамое ки доред як миқдор бинанда ҳаракат кунед, нақс шуда мебуравад. зинда бошед, иншаалло. зинда бошед. ман ба шумо савол дорам ҳозир бародар. агар ки шумо як ду рӯз пеш дур омада бошед, ҳамон як бачае ки дур омад оиди тоқӣ гап зад, гуфт ки мардуми айнӣ ҳама муғул ҳастанд, дар ёд доред ба фикрам, не? бале оиди ҳамон бадбахт чӣ гуфтанӣ ҳастед? ҳамон вақт шумо чизе гуфтанӣ будед, хулоса ба шумо гап надодем. ноҳияи акун дигар ноҳияҳо намедонам, ман ноҳияи айнӣ, ноҳияи масчоҳ, баъд ноҳияи ванҷ
بو یک دو نوحیه های هست که در همین نوحیه ها نه مغول و نه ازبک های یگو من هم خودتون فکر هستم میدونیدم تریتوری ما با یگونه نوحیه های هستند که زبان با شکل مادریش تا به همین روز نگاه داده شده است. یعنی من در هنگامی که قطعی شما صحبت کرده ایستادم کتاب ادبیات وقتی که میکشوید اوجه من از روی ادبیات گپ زده ایستادم به شما دیگه حاجت به گپ نیست در اینجا. مقصد یگون خیل مغول یا یگون خیل الدرشوی به دیگر بیان نیست. از پنجکین سر کرده میشه اگر که بولوسنا برویدم نوحیه این پنجکین دارم فکر میکنم هست. پنجکین دا فکر میکنم محله های ازبک نشین دارن نه که عینی به مسچوه به فکر میکنم نیست 100%. و حتی جناب اولی خودشون ما همون دهه ما هم سرحد مسچوه اخیران قشلاق عینی سرشوی قشلاق مسچوه هست. ما بسیار مقصد داد و گرفت میبینیم این طرف هم اون طرف هم بسیار مردم های نردن مردم مسچوه. خود جناب اولی چند بار قید کرده داشتن که این نوحیه های هستن که تاجیکا به شکل اریجینالی یعنی سخنی شدن توضیح قدیم گپ میزنن. تشکر زیاد توجیک گویسا. ببینید همون بچه که در اومده بود البته که توجیکستانی بود به فکر من حقیقتا توجیکستانی بود اما چه فهمیده ما باید اول که با همین توجیکستانی های خود این همی کورباری کنیم و فهمونیم چی است و من از یک طرف با یک میگویم همین بچه که حقارت میکنن دشنو میکنن یا که چیز میکنن نه تنها من رو حتی آدمایی که بر یگان بدی کدگی نیست یگان سخنی بعد همین اینستاگرام میدروی حقارت صحیفش میدروی باور کنید لا حول میگوید 5 وقته نماز الله با تکیه میکنه و واقعا اما کامنتاریش میخونیم که یه کدام دوزخ گرفتگی است. خب به هر حال تشکر زیاد بردار توجیک گویسا. یک بردار دیگه درومندگی است کارخانه دوشنبه کاتیکو گوش کنیم چی میگوید بردار. خب السلام علیکم. عذر زیاد از یک دقیقه همین آدمی که از حقارت داشت کو من کورش کردم من همورا می در آوردین که همیت نولیشوش همه کده همین فیلم شد من کورش کردم و اوچه گفته است برادر من بالا با پسش انا دیگر روز با دعوت میکنیم من بلوکش کردم. کارخانه دوشنبه مرحمت برادر. السلام علیکم دوستان عزیز. درود. یک دوست چند سوال داشتم. وطن است برادری عزیز در اینستاگرام من درباره همکاری با شما نویسیدم اما خیلی جوابش را نگرفتم نودیدم در کدام سوها بود برادر من جواب داده بودم یا نه در سوهای ما گفتیم که روشن فکر رو جمع کنیم همین خیلی برادرها یک کمانده کلام بلوگرون و یک جای جمع شویم توقی دیزاین مقصد آدمای دیزاین ها هستن دیزاینی رو یک جای شینیم و یک خلاصه آمده توقی های توجیکی مردونه زنونه جمعه های توجیکی من وایم چسبید میگم جواب داده بودم یا نه نه در اینستاگرام نه جواب نگرفتیم در اینستاگرام. اگر که یک جا کار کنیم بسیار خوب میشد زیرا که زیرا که یک کس بودن بسیار مشکل است. اگر که 10 کس باشیم 15 کس باشیم یک فکر و یک عقیده با یک خلاصه آمده با یک جا میرسیم. از همه مهم درباره نام گپ زدید. نام گفتنی بودم که درباره نام اول ما باید نام های خودمون را صاحب شویم چی مردانه باشه چی زنانه. بازی بسیار میبینیم مردهایی که هستند در ما ملت های ترک زبان نام های تاجیکی را استفاده میبرند. حتی در سمرقند بخارا نام های تاجیکی هست اما میگوید ما ازبک هستیم این نام های ازبکی هست. اول نام خود را صاحب شویم نام های خودمان رو. برای همین از جهت بلوگری شما مثال موفق کمتر هستید. ویدیو مونتاژ دیگر یک ویدیو نوارهای کوتاه ساختن در کار که نام های تاجیکی چی خیلی است چی مردانه چی زنانه و چی معنا دارد خوراک های ملی چی معنی دارد. دینا در آمدم دیدم یک نوار رو نون کباب اگر بچه ها یگان کس خورده باشد
нонкабобро ҳамчун дизайни худашон мардуми ӯзбекистон муаррифӣ дорад, мегӯяд ки ин бургери ӯзбекӣ ҳаст. Нонкабобе ки мо кӯдакӣ мехӯрдем. Шумо бинед ки чӣ қадар ба миллати мо нафрат доранд, чӣ қадар ба миллати мо зулмӣ меоранд. Баъд як гапи дига аст ки блогероне ки ҳастанд контентҳои ноҷоиз пеш мебаранд. Савол ба миён меояд ки чаро давлати мо аз андоз меспоранд бисёраш. Як бор пурсон намекунад ки шумо бачаҳо чӣ намуди контент пеш мебаред? Ку як бор мо назар кунем ки шумо чӣ намуди контент пеш мебаред? Як бор суол намешавад. Ва блогероне ки ҷамъ мешавад, чӣ хеле шумо қайд кардед дар пеш, чаро вазифадор намешаванд ки хотя бы як бор як видеои кӯтоҳ навор барои миллат ё таърих ё ки ҷавобгузорӣ мисол ҳаминҳоро сохта паҳн кунанд ки хаём кист, тоҷик чӣ маъне дорад, хӯрокҳош, либосҳош, номҳош чӣ маъне дорад. Оин ҳамаш бепул ку мешавад ку. Барои ҳамин фикр карда истодам ки ҳамин хел равшанфикрҳо ҷамъ шаванд ва як ҷо омада расида метавонем мо. Зеро ки мо як кас ду кас ҳамин гапи холиқати ҳамин хел меравад. ҳамин чанд қадар ман видеоҳои Шоҳакима тамошо мекунам, акара бародара, шуморо дидам гуфтанд ки бисёр равшанфикр ҳаст дар бораи тоқисозӣ, ҷомасозии тоҷикона. Дизайнаша худша занҳое ки ҳастанд хонашин тоқӣ медӯзанд, ҷома месӯзанд. ҳаминҳоро ба роҳ монем, финансиро мекунем албатта, шутоби ҳамина созаду мо муаррифӣ кунем ҳамчун миллати тоҷик ба нақшу нигорҳои орёӣ ба чанд намуд. Ба як кас камтар қинд аста. Аз як калара мегӯянд ду кала хуб аст, мо беҳтар аст як ҷоя кор кунем. Нақшу нигорҳо нигоҳ кунем ки ака шумо гуфте ҳамин равшанфикрҳо ҷамъ шаванд, як чӣ мешавад. Аку равшанфикрам лично барои ман ҳамин равшанфикр гуфтан аку чия баланд аст. Мо ҳамеша як патриотем ки намехоҳем чизи моро дузданд. ҳадди ақал бале, ман ҳаминро дар назар дорам. меарзад ки равшанфикр гӯем. мавзӯи айни ҳоле ки ҷавонам барои ҳамин чизо. баъд ман фикр мекунем ки барое ки масалан ҳамин сафи мо гуфти гапҳо зиёд шавад, вале хеле вақт ҳар кор аст. барое ки бисёри ҳамсолои ма, шахсан ҳамсолои ма бисёраш намефаҳманд ҳамин чиза. ма дорум дӯстони худам, дӯстои ман дар ҳақиқат бисёртараш хай мегӯянд ҳо дуруст аст корот, офарину ҳамин хел, лекин ӯ қадар шавқ надоранд ҳамин чизда. хай мегӯянд хай блога ҳеҷ гап я лайк мемонад мегзарам, мегӯяд тамом хай кабисай корша. ки дар ақли ягон касшон намегирад ки хай ин карда ё ман бикунам, хай бо саф монам, ина чӣ хеле шумо гуфтед як кала ду кала беҳтар аст. ман бикунам бо хуб мешавад, бо як кас маро мебинад, бо як ҷурае ман бо вай айбҳои ман сар мекунам. агар ин хел мешид бисёр хуб аст, лекин ҳозир бисёр аҳамият наметиҳем ин чизда. ҳозир фикр мекунем ки вақт дар кораи монда барои ки ҷавонон пурра бедор шаванд. дар бораи ӯ чизое ки шумо гуфтен блогерора фармо наметиҳану сармоягузории чизо намешавад, ман баръакс фикр мекунам ки аҳамиятен ҳамин ҳукуматмон, вазорати маорифмон, фарҳанг ино баръакс ҳамихе чорабино ташкил карда истоданд. ина нигоҳ кунем. Не бародар и гуфт ки албатта ки мо дастгирӣ мекунем, мо чӣ мекунем мегӯяд бародар, и гуна гуфт. ман фаҳмидам мегӯм ки ҳозир шумо ҳам акаи Шоҳакими бародарам гуфтанд ки блогерон намекунанд ҳамин кора. аку блогеро ӯ тараф истад, не ки барои насли наврасу насли ҷавон ҳоли бисёр вай карда истоданд ку масалан озмунҳо ташкил карда истоданд. ина шоҳномахонӣ, тақсимоти шоҳнома худаш аллакай як қадами дигар аз тарафи ҳимояи фарҳанг. китоби тоҷикона тақсим кардаги ҳастанд, илмфуруғи маърифат гуфтани озмун ҳаст. нигоҳ кунед хосторош бисёранд, лекин бозам дар корае ки бо насли дигар, насли калонтаро кӯшиш кунанд, ҳадди ақал реклама кунанд блогерҳо ҳамин озмунҳоро ки додаро, хоҳаро
хезен шоҳномахонӣ кунен, хезен озмун да иштирок кунен, ҳадяқал ҳамин чизҳоро реклама кунанд. Вақте рӯи рост видео намекунанд, чун ақаллан ҳамин чизҳоро бояд реклама кунанд, бо хубтар мешавад. ҳамун чизам намекунанд. барое ки ахвати сайт гуфти гапҳо гум мешавад, ба гуфти хишонак ахват гум мешавад, подписчикҳо интересшон мепарав, ҳамин хел чиз. Мо фикр мекунем баръакс, вақте ҳамин 2-3 блогер агар якбора ҳамин темаро кушояд, аллакай хеле дигаргунӣ мешавад, хеле дигаргунӣ мешавад. Ай ҳамун приколои, ба қавли приколое ки маъно надоранд, рости гапа бигӯм, бисёришона вайнерҳоро ҳам аҳамият метиҳем, ягон приколаш маъно надорад. Худаш мега, худаш механдад, охириш дар музика мемонад, чорнабели мекунад, хандовар, тамом. Дар асл ягон маъно надорад. бале, ана дар байни гапи шумо ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? Гуфтед ки ҷавонон. Вақте ки як наворро дина рӯзида будам, як ҳафта пеш, як ҷавонмарди калон, шумо вале хеле мегӯед ки ҷавонон бовар кун, бисёр ақлашон равшанфикр ҳастанд. Бовар кунед, калонои мо баръакс бисёриш равшанфикр нестанд. Чаро ман ин гапа мегӯям? нигоҳ кунед. Дина як ҳафта пеш ман дидам навора, як ҷавоне ки дар Туркия полис қапидааша, мегӯяд ки моро ҳатто дар Турсия моро ҳурмату эҳтиром намекунанд. нигоҳ кунеда, моро дар Туркия ҳурмату эҳтиром намекунанд. О душмани ту чаро туро ҳурмату эҳтиром кунад? Турсия финансировать мекард Ӯзбекистон, Қирғизистонро ва Азарбойҷонро. Азарбойҷон бар зидди мо, таърихшиносонашон ҳамаш бар зидди мо гап мезананд. Қазоқистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон, Турсия аслан худаш бар зидди мо, бар зидди таърихи мо таҳқирот дорад. На танҳо бар зидди мо, бар зидди Афғонистон, Ирон. мефаҳмед? ҷавонони мо вақте ин наворҳоро мебинанд, дилшикаста мешаванд. мефаҳмед? аз одами як калонсоле ки бояд насиҳат кунад. мефаҳмед? мо ӯ калонсол бояд ин гапҳоро гап занем. мефаҳмед чӣ қадар фарқият дорад аз замин то осмон? равшанфикр, ман дар он борае гап мезанам ки равшанфикр дар инро ман дар назар дорам ки ҷавонони мо инро дарк мекунанд. мефаҳмед? агар мо миллати мо ҳамин хел равад, 10 сола 15 солаи охир ба нешавӣ амал мекунад. аз ҳозир амал карда истодааст. бинед, дар гирду гӯшаи мо ягон миллате нест ки ба мо дӯст бошад. мефаҳмед? дӯст ҳам набошад, ақаллан зарарашона нарасонанд, зарар мехоҳанд расонанд. мефаҳмед? мо дар 10 сола 15 солаи охир агар дар 15 солаи охир мо ҷамъ нашавем, як фикру як ақида нашавем, ин давлату миллати мо ба пошравӣ меравад. аз ҳозира дар даруни ҳамин тӯли 10 сол мешавад, 10 сол миллатҳое ки мардуми вахонӣ, вахонзабон, бовар кунед, ин ҳамин туркзабонҳо, ман дар Россия будем, бародарои вахонӣ аз ғуломиёб қадимон буданд. чӣ гап шуд? як кас даромада туркзабон ҳақорат дорад модари помириву вахониҳоро мо фалон кунем. Як дигараш даромада модари тоҷикҳоро аз номи вахониҳо ҳақорат дорад. Мардуми тоҷика, ту фикр кун. вахонӣ ҳамраҳи ман шиш гап зад. гуфтам ку як бор гап зан ба забони худтон, ҳамин ҳақиқатан да вахонӣ ҳаст? ку як бор гап зан. гап мезанад муғул. мефаҳмед? тӯли 10 сол дар дури интернет фақат ман ҳамира назар мекунам ки бар зидди мо менависанд, ӯро бар зидди вай менависанд. дар асл як одам модари вай фалон мекунад, модари тоҷика фалон мекунад, ҳақорат байни якдигар мемонад. ҳамин наворҳоро агар ҳамун байни чоршанбе агар ҷанг шуда буд, дида будед наворҳо чӣ қадар беахмақиву беақлонӣ кардана. ҳамина ҳамон андохта буданд. мефаҳмед? барқастона оғохона ҳақорат кардан, модари вай ҳақорат кардан, модари вахониҳоро ҳақорат кардан. шумо як миллати намечӣ. дар асл онҳо тоҷик набуданд. мефаҳмед? як ҷанг андохтанд, онҳо ҳам гуфти гапҳо нафаҳмиданд. баъд фаҳмиданд ки гуфти гапҳо мо ая хун аяк реша гуфти гапҳо байни якдигар ҳамин корро кардем. мефаҳмед? чӣ қадар ҷанг андохтану тамошо карданд. тамошобин шуданд, хандиданд. мефаҳмед? барои ҳамин ман мегӯям ки одамо ҳар рӯза ҳамин хел видеонаворо шавад, дар бораи як масъала ҳамсӯҳбат шавем, ин беҳтарина. фикр мекунам ки ҳамин хел оста ҷавоно
ай контентҳои бемаъниву бемантиқ ба як контентҳои хуб гуфти гапҳо гӯш карда метавонанд. Ак шумо фикр кунед ки калонҳои мо ҳам хел дуранги ҳамун ҷавоне ки дар Турсия гӯяд ки моро ҳурмату эҳтиром намекунанд, ҳатто дар ин ҷо дар Турсия чӣ хел мо ҷавонони мо ақл пайдо кунанд? Мефаҳмед? ака ҳамин кор як дақиқа ба ҷои расонидааст, як дақиқа акаи як дақиқа шумо акаҷон, як дақиқа бародар, ташаккури зиёд корхона, ташаккури зиёд Ватан Ост. Бибинед, Ватан Ост, кае ки шуморо мегӯянд ки шумо равшанфикр ҳастед, и дар ҳақиқатан ҳамин аст. Бибинед, кае ки одами бада бад мегӯянд, одами нека нек мегӯянд, не? Одами равшанфикр аки чӣ дар назар шумо биромада, кае ки ҳарф мезанед дар байни ягон нафар, ҳамин ки шумо вебсайти худро дар ҳамин тикток аст, инстаграм аст, ютуб аст биромадед, ҳамин садотонро баланд кардед, шумо дар ҳолати равшанфикрӣ ҳастед. Фаҳмидед? Яъне просвещение. Шумо бедор шидед. Шумо ин қадар ҳамун Русия рафтед, тоқат кардед. Рӯзе шид ки шумо гуфтед бас аст. бале Шумо аз бедорӣ, аз хоби бедор шидед. Фаҳмидед? Ва ҳар як тоҷикистоние ки аз ҳамин хобаш мегӯем, имрӯза мо арабзадагишам гуфтем, бедор шавад ва равшанфикр мешавад. Фаҳмидед? Ва ба равшанӣ фаъол мекунад. Ва шумо мегӯед ки ҷавонон бародар, бибинед, ҳама мо ҷавон ҳастем. Ҳамаи мо ҷавон ҳастем. Пири чиз не, ҳамаи мо ҷавон ҳастем ва шумо ҷавони лаёқатманд ҳастед. Фаҳмидед? Ва шумо метавонед, масалан шумо ки бедор шидед, метавонед бо 100 каси дигарро бедор кунед. Камам бошад, чихе русо мегӯянд, тише едеш, дальше будеш. Фаҳмидед бародар? Бибинед, ман ҳамин видеонаворҳо мекунам, албатта ки мара душманшам пайдо мешавад, дӯстшам пайдо мешавад, не? Лекин ба ҳар ҳол ман ба кӣ ҳастам? Ман ба дӯстон ҳастам бародар. Фаҳмидед? Ман ба душман, душман душманӣ кунад, мушкиле нест, лекин ман дӯст дорам. Ман аз чӣ хел мегӯям, умедам нопадид намешавад. Фаҳмидед? Ман ҳамавақт умедвор ҳастам ки як кас не як кас пайдо мешавад. Албатта фаҳмидед ки ҳамин видеонаворҳои шумоя гӯш мекунад ва шумо асос мешавед ки ина бихезед. Фаҳмидед? Шумо оиди мақолаи Ибни Сино ҳамон дар саҳифаи CNN гуфтед, масалан не, ин ҷои худнишонтӣ нест, лекин ба фикрам ки ман ҳамон мақолаи якм худам ҳамонро як видеонавор карда паҳн кардам. Пас як чанд кас гуфт ки бародар ин видеонаворро тамошо кардем ва бибинед то ҳамун ҳукумати Тоҷикистон, яъне соҳаи фарҳанг чӣ навқи рафт. Фаҳмидед? Яъне ман аки боз мегӯм, ҷои худнишонтӣ нест, ҷои худма чӣ не, лекин ба ҳар ҳол як сабаб шид. Фаҳмидед? Як сабаб шид ки як кас ёд гирифт, як кас чӣ. Ва мо ҳар яктаи мо сабаб ҳастем. Кӯҳ ба кӯҳ намерасад, одам ба одам мерасад. Фаҳмидед? Ва кае ки мо мегӯем ки масалан намин зери комментариё менависанд, мо бояд тоҷикистониё огоҳ кунем ки предупрежден значит вооружен, яъне огоҳ кардаги аст, яъне тайёр аст. Фаҳмидед? Ва ҳар як тоҷикистонӣ, алалхусус тоҷик бояд донад, ин қадар ислом мегӯем, масалан медуранд ин қадар оиди исломро тавҳин мекунанд, ҳоҷиморо нарас мегӯянд, як саволаш медӣ бисёраш ҷавоб дода наметавонад. мебахшед чихе мегӯянд, думулои куношушта мегӯянд дар Тоҷикистон, ҳам хеле чиҳо ҳаста, ин ҳам хелиҳо хеле зиёд ҳастанд ва мо инҳоро бояд ки фаҳмонем. О бародар, ё ҳамватани мо ҳастанд. Агар ки мо хоҳем ки ояндаи Тоҷикистон беҳтар шавад, мо бояд хоҳем нахоҳем ба ин гуна одамо бояд ҳамкорӣ кунем. Ва кае ки бародар масалан ҳозир шуморо даъват кардааст ки як бор алоқа буред, хоб бо мумкин ки байни худатон ягон саволҳое пайдо мешавад ки бо хубтар ҳал шо мекунед, лекин ба фикри ман ки мо бояд ин корро давом диҳем. Фаҳмидед? Ва ҳамин чӣ мегӯянд, вируси равшанфикрӣ, аки равшанфикрам гӯем, масалан иштибоҳ намекунем, вируси садобаландкуния ба дигар тоҷикистониё расонем, чӣ дар Туркия ҳаст, чӣ дар як бор видеонаворҳои афғонистониро бинед, яъне тоҷикои Афғонистониро бинед, чихе ба як оташ дар ҳамин дар дастошон, дар дилошон ба як оташ мегӯянд ки ман тоҷик ҳастам, дар кадом
қитъаи замин набошам, ман тоҷик ҳастам, ман афғон нестам. як чиз доранд, як чегум, як ҳавас доранд, фаҳмидед? дар вақте ки онҳо 40 сол зиёд мубориза ҳамин бақувват шидагиянд, сила воле мегӯянд, бақувват шидагия. ҳамин тоҷикистонии моям бояд дигар нагӯяд ки сари хамро шамшер наёрад. Не, сари хамро шамшер хеле хуб мебарад ва бояд садоя баланд кунад ва мо бояд ҳамдигар кати бошем, фаҳмидед бардора? Хуб, марҳамат, ватаноз ташаккур. шумо дам ташаккур ака. Дар ҳамун гапи якам ки гуфт акаи Шоҳакимӣ дар бораи арабзада гуфтен, арабзадаву арабпараст мо бисёр дорем. як даҳ гап ами мегӯй ки хай ҳамун камтарак фарҳанги арабиро камтар берун ки мегӯй девона мешаванд, медаронанд чуна ки шумо ислом да кор гирифтесед. Хе бародар, мегӯ ман ислом нагуфтам, ман араб гуфтесам, фарҳанги араб гуфтесам, ҳамуро ай фарҳанги тоҷик берун ки мегӯм. Девона мекунанд чуна ки шумо зидди исломед. Бигзор арабпарастҳо у тараф, бо мо туркпараст дорем. ҳамин масъалаи Туркия ки спонсори ягон ҷои ба ҷоишам нест. Рӯи рост Туркия сармоягузорӣ мекунад пантуркизма дар давлатҳои туркзабон ки ҳамин олимои моро медизанд. У миллионҳое ки ё сарф мекунанд барои масалан ҳамин статъиҳо тайёр кардан, у миллионҳо аз куҷо меояд? Албатта ҳамун у калоншон спонсорӣ мекунад ҳамин чиза. Ман ҳамин гап як-ду бор дар сторисон гуфта будам, и туркпарастои мо девона шиданд, дуромадиянд гирья доранд ки шумо Туркияро хеле мегӯед туркҳо хубанд, хелан ваянд, шумо фитна мехоҳем. Кадом фитна? Шумо гаранген чиен? Туркияро нобуд кардеса ай рӯи ислоҳи таърих. Зур зада ислоҳ кардесиян таъриха. Агар не ихе ки тоза ки сафед боша, вай ҳайкали Ибни Сино дар Туркия чӣ кор кардеса? Сино ба кадом гӯшаи ҳаётиш робита дорад ба Туркияи имрӯза? ҳамуҷа рафтае? Ақаллан нарафтае? ҳайкали Сино дар Туркия чӣ кор кардеса ҳамчун олими турк? касе ки ин чиза мегӯ девона мешаванд, дуруст медаронанд. мара ислоҳ кунед. инами як мақола ҳаст, мегӯянд ки 100 марди тоҷик беҳ аз як марди тоҷик, як мард мегӯянд чӣ мегӯянд беҳ аз 1000 лашкари чумчи. Пароканда лашкар наояд ба кор, 200 марди ҷангӣ беҳ аз 100,000. ина тамом. ин ҳами маъноша ки ман худам ки бо фаҳму хубтара, шумоам албатта ки фаҳмед ман чӣ гуфтани ҳастам. Дар куҷое ки 100 та ҳамун Абулаҳаб ҳаст, як душман ҳаст, бо дар ин тараф 100 та дигар зиёд дӯст ҳаст, фаҳмидед? ва мо бояд фаҳмонем, мо бояд албатта ки ҷанг накунем. Не якташ дромад аст. ислам ат-тавҳид, парастиш чӣ маъно дорад? Медонӣ, ту гов гуфтестааст. Ту гов яъне мусалмон, ҳамин мусалмон беҳтарин, ла ҳавла ва ла қуввата иллаҳ биллаҳ дромада ту гов мегӯяд. ина хеле арабпараст мегӯяд, барои ки ё аз дини худо дур ҳастанд, аз дини Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам дур ҳастанд ва инам ё 100% арабпараст ҳастанд, фаҳмидед? куни араборо инам бардошта мегарданд. инами ҳастанд. хоб, ба ҳар ҳол ташаккури зиёд. иҷа ина Юсуф Гулрезӣ дромадаги аст, якта дигар ҷавони равшанфикри Тоҷикистон. марҳамат бародар. салому алайкум. салават хубин тенҷин. ҳамин доим даъво мекунем, авҳалоро намепурсем. иншоалло хуб ҳастед бародар. ҳамин рута мебинӣ, охин ҳамин равшанӣ, ҳамин аз нури худо чӣ хе мегӯянд, нур омадест бародар, ҳамин нур омадест аз руд. вале меҳмона қабул кунем. саломат набошен. холаст ки ака равшанфикрӣ ба равшанфикрӣ дорад. мақсади мо ҳифз кардани таърих, ҳифз кардани бузургҳомона, ҳифз кардани мероси худмон аст. ҳар касе ки боша набоша, мо бояд ҳифз карда тавонем. чизе ки онҳо дар назаршон доранд, масалан мегӯянд ки байни мусалмонҳо қавмпарастӣ нашава, аммо мутаассифона имрӯз ҳамон мусалмонои ҳақиқиро мо надидестем. масалан имрӯз Кумитаи дини исломи Ӯзбекистон
مثلا خیلی از اکتورهای بالیوود آورده است به خاطر بزرگای ازبکستان گفتن مثلا صداگذاری کنن، اما در اونجا نوشته شده مثلا ابن سینا و رومی و دیگر بزرگای هستن که اونو متعلق به مردم فارس هست. اونو متعلق به مردم فارس هست. این کار کی است؟ کمیته دین اسلام. یعنی اینا با اونا پیش از همه مثلا با این فکر مرکز بیاست اسلامی ازبکستان. مرکز اسلامی ازبکستان. یعنی باید اونا مثلا با این فکر بیان که اینا مثلا کسایی هستن که فتنه میاندازن، یا اینکه اینا هستن که زیدی مثلا بین دوستی دو ملت کار میبرن. اما ما چیکار کردیم؟ من شخصا من به خاطر چی در همه چیز اومدم؟ یکم مسئله که من روی اکران در همین مسئله اومدم، همین شاهدان دیگه که نامه نوشتم برام کدام چیز که مثلا همین فلان یعنی میرسی مردم ازبک گفتن مردم در امروز سازمان ملل همین را من خاصت وقتی ما دیدم من کلیش آمد من خواستم برام اومدم تو مثلا باید شغلم فرصت محیط کنم داشتم برای که ما قدر نمیدونم که به وطنی چیه، ما میدونم که امروز اگر اینا یک موتور یک مسئله دیگر کینوی مثلا ترکی را بخواد بگو کسی سفر مثلا فقط نمیگیره کینوهای ترکی که کلی مثلا چند سال مثلا خلیفه عثمانی چند سال دیگه مثلا خلیفه بوازی کسی مثلا در سلجوقیه اونا یگان تاش به زبان فارسی کار بودگی نیستن، همون امور دولتداریشون با زبان فارسی پیش رفته. یک جا در فیلم هاشون از همه کلمه گپ میزنن، یگان جا از همه کلمه گپ میزنن زبان با زبان باز فارسی. شما اکای یوتیوب узр гапам авридам шумо хато накардам ҳамун кор бори проекти ҷомеу навоидам куш ҳастем ба фикрам хабар дорем аз ҳамин чиз. ман хеле шид фаҳмидан мехостам ки ҳамин филми ҷомеу навоира дар оқибати кор ба кадом забон ба навор гирифта истоданд. бисёр ҷолиб омада ҳамин нукта. ма дар ҳамонҷо ҳамчун ҳафизи шоҳ истодагем همچون محافظ شاه استفاده وقتی سفیر ای خراسان میاد و خدا اینا ما حاضر میگم نه با ازبکی گپ میزنه که کلیش هم میره آدم باز بسته бародару ин чизо чизи махфӣ ҳаст бед ба ин чиз накунем иҷада як чи ҳаста ки киноро ҳоле чихе мегӯянд бурвардаги нестан ин чизои байни худашон акаи юсуф бед оиди гап назанем. Значит, всё-таки кино по забоне узбаки шидеса? Кто платит, тот и заказывает музыку. Тамом. Да ҳарди забонҳо суҳбат кардеса. Ду миллати бародар ба ҳам суҳбат мекунанд. Биненда ман дилим дар рафт ки амиқ ҳамин забона куш мекунанда, амин кора мекунанд. Дар дилим рафта буд. Бояд ин филм айаввал то охириш форсӣ шавад. Нет, так не работает. Их намешава бародар. Хоб ба ҳар ҳол ташаккури зиёд. Бибинед бародар, чихе гуфтам касе ки инами чизора ҷур мекунад видеонавҳоя ё ки киноҳоя, касе ки пардохт мекунад сумша, инаму хоҳиш мекунад чӣ гуна хоҳад. Фаҳмидед? Шумо метавонед кинои ягон кино кунед ба забони чизе ки хоҳед мекунед. И хеле бародар намешавад ки мо даъват кунем, даъво кунем, яъне ки ба забони мо гап занед. Бародар ин намешавад. Хеле чизода Авон не ака идеи даъвора филма ман спонсорӣ накардесам, ман режиссёраш ҳастам, лекин охир беғайри форсӣ дар ин филм набояд дигар забон бошад. Ё як асрера нишон дода истоданд ки забони ҳам байналмилалӣ форсӣ буд, ҳам забони тозаи модарии ҷомеъ форсӣ буд. гаптон маъқул. Дигар забон дуруст бародару гаптон
гап ту мақл ихе кор намекунад дар киноиндустрия ихе кор намекунад бародар. Искандари Мақдунӣ чӣ дига ҳама ба юнунӣ гап занад, не ихе кор намекунад. Муғулистон ҳамун Чингизхон чӣ ба не ҳамаш ба забони англисӣ бисёрӣ, барое ки онҳо мефурӯшанд киноя, фаҳмидед бародар, мефурӯшанд. Хуб ба ҳар ҳол درست نفهمیدیم. درست نفهمیدیم. یه دقیقه ما شما Акай بخشش Юсуф زیاد гап می‌کنیم. занад. اینجا پیدایش زبان ازبکی از شما میگه که در همون زمان اینا یعنی تویز وجود داشتن، یعنی اونا دکزت ما دکزت کردیم که اینا از همون زمان در ما بودن، یعنی اینا نه ملت نیستن که نه پیدا شده باشن شوروی یا بولی قدرت وارد باشن، یعنی اونا از همون زمان بودن، صاحب قدرت بودن، سفیر بودن، یعنی مسئله حل کن بودن. اینا یعنی بزرگترین دلیل برای اونو ساخته استیم. ما برای اونو ساخته استیم که اینا را ملت هستن که ای قدیم الایام دانشمند داشتن، بزرگ داشتن. این تک دلیل ای یک کاری است که ما کردیم. Мадрасаи Хидмон наказат кардем. хуб این دست واسه بگیم. تمام. خب به هر حال خوبه. تشکر زیاد اکای یوسف جان زنده و سرمالم شد. اینجا یک باردار دیگه گرامی هست. باردار ما یک میفرورم بو بولاتون میکنم که تا که بزرگتر شود همه کامera بو دعوت کنید بو بولو میکنیم تونه. اینجا باردار فیروز در اومدگی هستن. باردار فیروز مرحمت. اکای سلام فیروز دوستان، سلام علیکم. زنده باشید. درود مرحمت سلام. انشالله خدا خوب باشین. شاحکیمی وطن است. بابا یوسف استاد منگل ریزی زنده باشین، زنده باشین. مهم همی که همی پیشروی هست. انا مهم همی که قبل از اون که همی چورابینی و همی انا ابتکارات آغاز بیاوه، ما در پایتخت خودمان انا یک باغ ایجاد کردیم در اینجا. در اینجا پیکره جناب عبدالرحمن جامی را و علیشیر نوایی را راست کردیم با نمایندگی همسایه کشورها، با نمایندگی همه زبانی که شما در نظر دارین این را رسما آغاز کردیم و تمام دنیا مطمئن شد که عیناً زبان تاجیک، عیناً مدنیت تاجیک، شعر تاجیک، اون مردمی که شما در نظر دارین اونا را تربیه کرد، اونا را زیر پر گرفت و مقصد این که اونه که شما درباره زبان در فیلم میگین، زبان در فیلم مهم نیست. یک فیلم میتونن با تمام زبان‌های دنیا ترجمه بکنن. زبان اصلی فیلم مهم است. زبان اصلی فیلم بگذار امو عبدالرحمن جامی با تاجیکی گپ زنه و علیشیر نوایی با ازبکی گپ بزنه و بعد ترجمانا چیکاری که میکنن. بعد اینجا یک موضوع دیگه است که با حقیقت تاریخ موافقت کردن سوژه همون فیلم. انا در همینجا بحثا زیاده، طرزای لباس پوشی اونا، چهره های اونا، یعنی که در همون زمان یک ساخت دولتداری، خطی نمی مکاتبات چی بود، یعنی که انا در همینجا مطابقت سوژه انا فیلم به حقیقت ریالی تاریخ ده. دوستا دقت بتین، انا میره محاکمه بکنین دیگرش ده. ما دست بالایم. سلامت باشین دوستا. زنده و سربلند باشید. زنده و سعی نجده درست قید کردن اویدی چهره ها و دیگه چه یک بحثو برموده بودن در تاجیکستان. ما هم همه اهمیت داده بودیم. درست قید کرده. تشکر زیاد باردار فیروز جان. زنده و سربلند باشید. кино кай мебурояд? суол додистан. албатта ки мо намедонем кино кай мебурояд. мумкин кай ки хуб тайёр шавад дига мебурояд. хуб ба ҳар ҳол ватан ост. сухан дошта бошӣ, марҳамат. сухан гуфтгӯ надошта бошӣ, бо бармегардем ба дигарон. ма акай Юсуф хабар дора, шояд хитам хабар дори акай Шоҳаким ки ман чӣ доштум, ният доштум ва дорум, нияти филми Хидма дорум. албатта филми ман вай нест, пурра таърихӣ нест, дар асл фантазӣ таърихӣ аст, бо ҳамин стили ҳозира, яъне мухтасар карда гӯем, типа путешествие во времени, бо мақсади нишон додани шахсиятҳои таърихии мо.
ман худам ҳамин чизода интерес дорам, режиссурада бисёр шавқ дорам ва меомӯзам филмҳои ҳатто ҳозирам ман мешинам дар ноутбук мешинам ютуб филмҳои Ибн Сино, қисмати шоира, ҳамин чизоро аллакай мумкин ҳамин қисмати шоира ман мумкин 8 бор айсар тамошо кардам. Барои чӣ? Просто барое ки ман омӯзам кори киноофарии ҳамин режиссёрора дар чунин фарҳангҳои, масалан вақте фарҳанги тоҷика нишон медиҳанд, бисёр омӯхтам ва омӯхта истодаам. Ҳарчанд ки ман гуфти гапҳо навшогирдам бошум дар ҳамин соҳа, не ки бисёр аҳамият метиҳам ва ман дар ҳамин кори навоиву ҷомӣ бисёр шавқовар аст ки айни ҳол процессшон чӣ хел рафта истода бошад. Бисёр мехостам бидонам ки ҳамин забонаш чӣ хел аст. Якум, забони филм оригиналаш ба кадом забон мешавад ва дар бораи ҳамин шакл гуфтем ки шахсиятҳо, шакли шахсиятҳо ва стили либоспӯшишон. Нози ҳаминҷа акай Юсуф гуфт ё кадом дига акай Фирӯз гуфт. ҳамин чизам ман дар бисёр шавқовар аст ки масалан ман вақте сар шид гуфтам ки кинора снимат кардан сар кардам, акай ҳамин дилам дарафт ки по-любому мақсади ин филм нишон додани он аст ки ҳамво у вақт буданд. Якум ин фаҳмҳои беҳуда ин корро наметунанд, ин корро ба даст намегиранд. Бигзор майли хай ин чиз, не ки ман бисёр мехостам бидонам ки оё ҳамон либоспӯшӣ ки ва ё нишон доданиам ба либоспӯшии тоҷикҳо як хела аст ва актёрое ки бозӣ мекунанд ҳамин филмҳо ман бисёр назорат кардам. Аввал хато накардам, як шахсият дига буд дар роли ҷомӣ, акай Юсуф як каси дига буд. Баъд устод Қурбони Собира монда. Бисёр аҳамият додам шакли актёрора ва ман аҳамият додам ки дар филмҳошон ҳамсояи кишвар ҳама вақт кӯшиш мекунанд шахсиятҳои актёрои чӣ қадар мо чӣ хел мегӯем зебо гӯем симпатични интихоб мекунанд. ман дар як чиз аламоварае ки ва ё кӯшиш мекунанд актёрои симпатични, актрисаҳои симпатични дар кино мегиранд, аммо бошем баръакс ҳамаи нами бо текстлаҳо даҳонкардагӣ ҳолиам шӯравӣ да ватан ост. ҳолиам шӯравӣ да мо шумо раҳмат бояд бигӯем ки дар ҳамон замони шӯравӣ аллакай дар бораи рӯдакӣ Ибн Сино, дар бораи ҳамин шоирои мо филм бардоштан, яъне ки аллакай ҳамун давра оно кӯшиш накарданд ки ҳамин ҳақиқатро рӯпӯш бикунанд. Да фаҳмида истодем? Шӯравида ман танҳо барои ҳамин чизаш бале раҳмат гуфта метавонам. Барои ҳамин чиз мо раҳмат гуфта наметавонам. Акай Фирӯз узризиёт Сӯҳроб чӣ ба ки нишон додагианд. ягон душмани таърихӣ кадаги нестам. бача дар ҳамон замон ба ҳамон нуфузи шӯравиш агар мегирифта ҳамира ягон миллати дига эълон мекард ё ҳамон филм дар ҳамон филм ҳамта як сиюҷаша тағйир медод, чикор мекардем? ҳозирам шумо шояд ба ёд надоред, леки дар ҳамон филмҳо шӯравӣ ҳамон вақтам рӯи рост гуфтагӣ нест ки тоҷик буд. Бале. Чӣ хел мегӯянд як сюжетна дира мондагӣ барои мо ки бо ҳамин чизо бо мешава баҳсо. Шоҳҳои моро ҳамчун як золим нишон додагианд. ҳам золим нишон додагианд, ҳам специально миллати ҳамон шахсиятҳоро гуфтагӣ нестанд. Бале. бо ҷанбаҳои сиёсӣ ҳам дошт, не ки аммо тарафҳои аз ҷиҳати фарҳангиву таърихиш мо бурд кардагем, яъне ки кӯчак ҳам будем, як шӯравии азим, шӯравӣ моро гӯё ки эътироф кард, аммо шоиромонаву ин қадар филмҳо бардоштану шӯравӣ бораи Самарқанду Бухороро ки гирифт дам намезанем. эътироф кард моро ба чӣ баҳо моро эътироф кард шӯравӣ? ба баҳои хуни бигем шуди Шоҳ Шотӣ, ба баҳои хуни Мисратлои Махсум, ба баҳои хуни чандин ҳазор нафарое ки ба хотири миллати, ба хотири тоҷик буданшон, ба хотири ҳифз кардани забони тоҷикӣ чикор кардан, ҷоншон аз даст додан. ҳатто шумо шояд надонед, барои як калима гап задани тоҷикӣ 5 рубл ҷарима буд дар амурати Бухоро. Он вақта масалан Тоҷикистон, Ӯзбекистон вуҷуд надорад, ҳама зер таҳти султаи шӯравӣ буд. То замоне ки ҷудо шуданд 5 рубл барои як калимаи тоҷикӣ гап задан ҷурм буд.
جریمه میکردم 5 روبل برای یک این در کدام سال ها بود کجا بود 1918 1920 یعنی شوروی روی روز دشمن تاجیکا بود خیلی پناهی و خیلی بعضی را بدبینن آشکارا بود و حتی نیت نداشت که مثلا دولت با نام تاجیکستان بسازه این در خریطهشون که در سیناریشون وجود نقشه‌شونده نبود. خب شما کی فیروز شما نمیدونم آخرین بار کی فیلمی مثلا همین فیلم رودکی را یا که ابن سینا را آخرین بار کی تماشا کردگین همون دوره شوروی بودگی را همون دوره شوروی تماشا کردگی نه همین بسیار تکرار با تکرارها شده از لحظه هاشا پرچه هاشا یگان بسیار بار در کینوی قسمت شاعر یگان بار کلمه تاجیک شنیدی؟ در кинои чиз нест дар чиз ҳаст ку вастани восе ҳастаст ку шӯриши восе восе аки у понятно восе уже асри 19 евро тоҷик нагӯй уже медонӣ баъзе нигах ки масалан як чиз шуморо мегум и ба ҳама бачаҳое ки масалан даъвои чиз мекунанд кинои пайғамбар муҳаммад расулуллоҳро ки тамошо кардаги ҳар ид нишон медод шурӯъшавиш аз 3 аст сар мешавад ки ба 3 гӯшаи дунё нома тақсим мекунад خب در همون кино کی مثلا همون киноро яҳудиё сохтаги ҳамон сармояш актёрро овардагӣ як мушкили бузург чӣ намерасад дар ҳамон кино чӣ намерасад як чизи бисёр муҳим намерасад дар ҳамон кино ҳамон нест араб будан не араб мегӯянд якчандта видеонаварҳои паёнбар ҳаст яъне киноҳош солҳои кинои эронӣ ҳаст кинои арабо ҳаст бо кинои англичаноам ба фикрам кардагӣ ҳастанд якчанд намунааш аст намедонам бовар кунед чӣ нест ман мегӯям барои шумо барое ки вақт каме ана бар ҳамон кино ягон ҷо наёмадааст ки пайғамбари худо хати яҳудиё ҷанг кардагӣ бошанд аммо бузургтарин ҷангҳое ки масалан пайғамбари худо шидагӣ дар ҳамон чи хати яҳудиё душмани яҳудиё масалан фитнаандозии яҳудиё аммо яҳудиёро овардагӣ нестанд мардуми қурайш фақат қурайш ва як қабилаи дигарро номаш овардагӣ ҳастанд ира ман кай фаҳмидам вақте ки гуфтанд ки ҳамон киноро яҳудиё бар Арабистони Саудӣ туҳфа кардан яъне сохтан ҳамин киноро туҳфа кардан чизи специально монда мешавад специально намеган ҳамин чизора намеган барои дар оянда баҳс шиданаш ҳамин кора ҳамон ки режиссёрои филми рудакиву синорам ҳамин кора кардагианд ки намеган на тоҷика на ӯзбак намеган ягон чиз мемонанд ки баҳс шавад хуб ҳамин сабаб мешавад ки муайян кунандае ки тоҷикистон бо ин навъи шермардони акаи Юсуф Гулрезӣ ва дигар саҳнаткорон кинои тоҷикии худро дар Тоҷикистон ба нақша гирифта пеш бурда як видеонавор карда кино буроранд ва тамоми нақшаҳои асосии фарҳангиву таърихиву диниву дигар қайд карда тасдиқ карда пешниҳод кунанд ба мардуми тоҷику мардуми олам то ки тамоми мардум бишносад кинои таърихи ҳақиқиро чунки ки акаи Юсуф Гулрезӣ гуфт дар он ҷо дар зери киноҳои масалан ҳамон оиди паёнбар қайд карда мешавад ки кадом уламои дин кадом таърихшиносон дар ин видеонавор хулоса нақшаи ҳамин киноро тасдиқи қабул кардаги ҳастанд ва кинои Умар ибн Алхаттаба тамошо кунед дар он ҷо ҷанг бор зидди яҳудиё ҳаст дар он ҷо сериал ҳаст бисёр ҳаст ба ҳар ҳол
тоҷикон бояд версияи худашона чихе намунаи худашона бурорана ва гӯянд ки инаи таърих инахе буд, мо тоҷикон инахели будем, ина сомонӣ инахе буд, инахе буд, инахе буд, то ки سرمایه نیست که сармоя ما بیشتر иншоаллоҳ اهمیت میدیم мешавад, иншоаллоҳ бо умеди худо ҳамаш мешавад, албатта ки аз умеди آخه худо این бештар. نگاه کن اکای شاکمی این اکای یوسف هم اکتیور هستن همی کرو در صنعت در دست به کار هستن ما اهمیت دادم مثل اکای یوسف کسانی که خواهش دارن در حقیقت بسیارن خواهش فیلم و فردن دارن میخوان در حقیقت تیارن امکانیت ندارن کسی که امکانیت داره یا سفسر دسته کلین یوچه و خشتومان دومود و عروس نمیچی وودا $1000 رفته سنه که همون 50% همون یوف نمیشه که مثلا ما برینو یک فیلمی تاریخی خودمون نکنیم آیا جد دل شکسته کننده هم هست ما یک چند روز پیش یک چهاربینی رفتیم صادرشوی یک کینوتئاتر آنلاینی کینو پلوس شاید دیده باشین یک دوره که من در همونجا دیدم اکای سلیمان یا احساس کردم که توجیکستان الکی به یک رشد سینما رسیده فیلم هایی که ما اولی ندیدیم در مثلا کینو پلوس هست یا این کینو استودیو که مثلا در کینو تئاتر نشون میدن ما نمیبینیم نه ما فقط چیزی که بلاگرها در یوتیوب میکنن همون رو میبینیم ما تئاتر نمیریم ما مثلا کینو تماشاگی نمیریم میکنه کلون چیزهایی که من دیدم مثلا من با مطمئنی میگم که تاجیکستان الکی به استقلالیت کینو رسیده است یعنی هر گوشه یک گروه جوانان جمع شده برای خودشون یک چیز ساخته استن و فرهنگ نشون داده استن تونسته استن کار کردن اشتباه میکنن کمبودیشون زیاده اما کرده استن و روزش میرسه که هر یک نمی کینو استودیوهایی که امروز مثلا کشاده شوی خودشون جشن میگیرن هر یک قدم سرمایه گذار داره الکی امیده یعنی با باوری یک گروه تاجر درآمدگی سرمایه گذاری که هر یک قدمی همینا چون میکنه بتونه کینوی تاریخی شده стил ва наворгирии филмомон качествои филмо бисёр хуб шудага ин чизша ман рӯи рост мегӯям бисёр хуб шудага качествора ганда зур мегиранд тоҷико киноро лекин сценарий ва мақсади филмое ки ҳозир офаридастанд ҳоле ҳам он қадар чӣ нест акхай сериал вай бояд бубофи давом шуда бало када бояд кашолти ҳай сериал майли лекин филмое ки бояд масалан بسیار و بسیار نقش کلان امی دوبلاژ امو طرزی گفتار امو زبان گفتار فیلم بازی میکنه دوستای عزیز انا در اینجا بسیار با فصاحت امی خیلی باید تاجیکی گپ بزنن که دیگر امو جهانی تاریخی این همی خواهد گفتنی هستم филмое ки ҳозир ман номбар кардам нами домоду келин хиср хиштоман хисрбача ҳамаам ё ҳар рӯз як кино биромадаста дар бораи як аъзои оила аҳамият битен забоне ки во гап мезананд дар филмҳо тоза лаҳҷавия аки ая ҷиҳат хуб аст ки лаҳҷаро эҳтиёт мекунанд яъне зебогии забон дар лаҳҷае лекин бисёри бад чӣ мекунанд омехтаи бад мекунанд вақте ки филма меофарӣ бояд ҳамин хел расшод бигирӣ ки ҳадақал як ҳамзабони айсарҳад беруни тура бояд бифаҳма масалан ҳозир як эронӣ дар ҳамин кинои чӣ ном дорад хисри ман масалан нишон бите мумкин як 20%ша мефаҳма ӯзша не ҳамурам бояд як хел расшод бигиранд ки ҳозирам дар кинои мо забонам аҳамият бидиҳанд чӣ хеле акай фирӯз гуфт забони филма бояд аҳамият бидиҳанд ки тоза тоҷикӣ боша бигзор лаҳҷа қатъӣ боша лекин калимаи русӣ набоша англисӣ набоша намо радной ҳамун кинои хисри ман дар бисёр шид ба дигар ҷавонаи мо сар кардан радной ин худаш уже як проблемае лекин качествои филмофарид аллакай хеле хубае ва маку ина ҳозир ҳаминҷа як кас чанд комментария навист ки вай мекунем карта кушоин ай вақте ки ман чӣ карда будам видео партофта будам
тизер трейлер карда будем дар Москва, мумкин акаи Шоҳакимӣ намедонад. Ай ҳамон вақт ман муроҷиат карда будам хатте ки сармоягузор мехоҳам, сарпараст мехоҳам барои филм, барои худам не. Агар не мара бигӯям ҳамин чиз ман чӣ дар кора, ман худам студент ай пай дарс кору борум ҳамин сарона зиёда не ки мехоҳам ки дар ҳамин соҳа як кор карда бимонам ай номи худам, ай номи як тоҷик. Ман хеле задам хатти нашид. Худам лично муроҷиат кардам ба компанияҳои Тоҷикистон ки ман сарпараст мехоҳам, просто так натенмада пула. Албатта ҳамчун сарпараст бутен ва фоидааш мада дар кор нест, метавонед фоидаша бигирӣ ҳамаша. Фақат ки имконият бутен ман ҳамун филма ба навор бигирам. Сценариям омода буд, актёрам омода буданд, группаи сёёмкам омода буд, реквизитом ҳозирам ҳастанд, либосҳои таърихӣ, лекин пайдо нашуд. Лично ҳам кофтуковда гузаштам, пайдо нашуд. Нашид ман хестам видео рилз кардам ки соҳибкоро марҳамат ёрдам кунем, мо ҷавонем, мо мехоҳем кор кунем, нашуд. Баъд ман хеле нигоҳ кардам, гуфтам ҳамин ҳозир як кас нигоҳ кунам, мегӯяд ки ҳамин ягон гадояй чия қа талбидеса, как будто ман барои худам талбидесам. Ва ҳамун комментодам ёфт чӣ чанд кас ки гуфт ҳамин пуле ки шумо дам метем мерем хайр мекунем. Ба худо баёдам аст ҳамин хеле комментҳо буд. Баъд ман гуфтам хайр значит намешавад ҳамин кор. Дар ҳақиқат ихе аҳамият бутӣ как будто ман барои худам пул талбидесам, илтимос мада пул битем. Агар не ҳамин чиз ихе нигоҳ кунем, ман болои ҳамин мушкилие ки ман худам дорум олӣ як филма бо сар карданам барои ман вақт талаб мекунад. Баъд ман ҳамхе мондам, проект заморожен, тамом ҳамхе монд. боиси таҳсин офаринай, лекин ҷаноби Юсуф Гулрезӣ ана бояд бидунаво тасдиқ бикунад, ин кор ба хеле пул ҷамъкунӣ шабака намешавад. ин чиз ана маблағгузории хосаи асосира ниёз дорад. ана дӯсто иншоалло ки фурсати лаҳзааш мешавад. муҳим ҳаме ки мо шумо ҳаме кӯшиш ба фарз бикунем, ният пеши худ бигзорем ва дар ҳамин раванд хатогиҳое ки ба миён меояд ҳамвора сари вақт пешгирӣ бикунему, огоҳ бикунему, ҳамта равшангарӣ бикунем ки барои ояндаҳои мо, барои фарзандои мо, шумо фарзандои мо, фарзандоша ягон хатогие ки дар оянда баҳсбарангез боша нагзарад дар ҳамин маводҳои филмиву маводҳои нами тасвирии гуфтагимон. خب تشکر زیاد. درست است درست خب فیلم با کدام زبان میشود؟ فیلم با دو زبان نوار گرفته میشود برادر جان. جامی نواری بعد هر کدامش با زبان خودش گپ میزنه. انا فیلم در تاجیکستان دوبلیاژ میشه با زبان تاجیکی کلی، در ازبکستان دوبلیاژ میشه با زبان ازبکی، با یک دوبلیاژ دیگه برای روسی میشه برای چیز بین المللی که بگیم برای دیگه بیرون از همین کشور. خلاص که با هر دو زبان دوبلیاژ میشه. خب به هر حال تشکر زیاد برادر شهریار. ببینید هیچ وقت ناامید نشوید. البته که حرکت کنید، کوشش کنید. البته که همش майда میشود. باز میگیم تیش یدیش درش یدیش انا اویسته رونی روحی دراز روان شوی. انا ببینید خودی پیش از همه یک بچه که با ما برآمده گفت که باز چیزی من جواب نمیدی، خب یک بروید یک سلام علیکم یک ببینید بچه وای دعوت میکنن، بچه دعوت نمیکنن، ممکن که با چه خودش گفت یک سر خوب از دو سر بهتر است، ممکن یک چه شود. و البته که چه گفتیم امروز در تاجیکستان البته که کیناستودیا ناو شدیست است، майда میشود، همه چی میشود. ما مثل ببینید ما جنگ شهروندی داشتیم، یگان دولت‌های آسیا یگان جنگ شهروندی هیچ چیزی خیلی چیو نداشتن و همه ازبکستان هم مثلا بگیریم حاضر همه کینوهاشون سرکدیست است. ما هم حاضر اینم خیلی برپا شده خیسته ویدیو نوار کرده استیم، یعنی ما نه قدر دور هستیم از اونها. خب به هر حال با ما کمی با کاربری ما بسیار لازم است و مبلغ هم بسیار زیاد. به هر حال میشود، کاری نمیشتگی نیست در این دنیا و امیدواریم که میشود.
тоҷикистон ба ғайр аз ин ки ҷанги шаҳрвандӣ дошт, Россия шӯравӣ пеш аз ин ки расмат шавад тамоми чиз тағйирот бурд. Тоҷикистон не масалан дар соҳаи синамош ягон чиз дошт, не дар соҳаи армияш, не дар соҳаи дар ягон соҳааш Тоҷикистон бигирем ба қавли голи қадам баррафтанд дар шӯравӣ. Яъне мо ҳар чизе ки ҳозир ҳастем ма ми худмо сохтем, айнол сохтанд. Дигар чизо формаи мисалан формаҳои таърихӣ дошт. Кинотеатрҳошон ва либосҳошон дошт. Дигар барои сиёсат. Аммо дар Тоҷикистон ин чизо набуд. Яъне мушкили асосӣ ин ҳам буд. Ҳамин формаҳои ҷомеи навоиро 4 сол рӯзда карданд ки дар хитои будузам биёранд. дуруст 100% дуруст. хоб ба ҳар ҳол ташаккури зиёд бардору барномаи мо ҳам ҳозир ба поён мерасавад. имрӯз мо баҳодари шаҳриёри ватаност равшанфикри тоҷикистонро даъват кардем. Ама ин чиз муҳим гапот бурида омадаест акае ки Гулрезӣ. Акаҷон ман шуморо чӣ мекунам, хомӯш мекунам. монтики акае Гулрезӣ шӯравӣ дар Тоҷикистон ҳамин сана гапот бурида омад ака, бовар ки ҳеҷ чиз нафаҳмидем ба ҳамон як охирам. Бале часпид. хай хулоса умед дорем ки филмам мешавад ҳам ба иншолло. хӯи ҳам ба таби дили ҳамсояи кишвар мешавад. иншолло мешавад. ҳаминҷа тоҷик юса марҳамат як сухани хитам бугӯ, баъд бо дигар тоҷик юса марҳамат. ҷанбаст. бале 2 соат ҳаст мо дар инҷоем. оиди ҳамун филми актёрош тайёр будаи ман ин бародар гап задагӣ вай тақрибан масалан барои серия ҳаст ё ки як киное ки мақсад 2 соат давом меёбад анҷом мешавад? савол буд. то ҷое мо медонем кинои голливудӣ аст, қариб 2-3 соат аст. филми худат ба назар айманам 2.5 соат аст. аз рӯи расоти худум 2.5 соат аст ака. чиқадар маблағ лозим аст барои ҳамун филм рӯи навор омадан? дар тикток то ҷое ман медонам мумкин нест чизро гуфтам. ку маблағ калон талаб мекунад ака. тем боле ки филми ҳам ҳар як соат 1 миллион доллар. чизои бисёр талаб мекунад. ҳар як соат филми ҳамин филми пурра 1 миллион доллар масраф дорад. ҳамин гапа як аст. гуфт ки 1 миллион доллар сарф кардааст. ман рӯи рост гӯм, ман бовар надорам ки 1 миллион сарф шуда бошад. чунки вақте дар филм 1 миллион доллар сарф мешавад ку вай ҳадди ақал бояд 30% филм бояд омода бошад. як чиза бинем аллакай дар 5 сол аст, масалан 5 сол гузашт, мо ягон намедонам либоси ҷанговар надидем, ягон як омодагии намедонам як қасра ҳадди ақал 3D-ша надидем. ҳамин як кас ҳамин гапа гуфт ки 1 миллион, бовар кунем, ман тамоман бовар надорам ҳамин чиза. хуб дуруст. ҳарчанд ки бисёр мехоҳам ҳамин филм барояд. ба видеонавори шумо, ба филми ҳунарии шумо масалан тақрибан шумо метавонед гуфтанд ки масалан чанд сум дар кор аст? Масалан ман намедонам, лекин 1 миллион ба фикрам имрӯз хеле суми зиёд аст барои видеонавор кардан, барое ки шумо ҳамин компютер карда метавонед. барои ман не ака. ман филми диловара гуфта истодаам. ин филми шуморо гуфтааст. ин филми шуморо гуфтааст. тақрибан не мада хеле миллион мада дар кор нестам. мада то ҷои ман медонам қариб 56,000 доллар гуфта буданд. ман қатъи як режиссёр ҳисоб китоб кардам дем 56,000 доллар гуфтам. ман гуфтам ман хеле пул ҷамъ кардам наметавонам, барои ҳамин баъд сарпараст кофтанда сар кардам, нашуд. ҳамон хеле замарор чиз монд. будем як бародари мо дар ҳамин амрико ҳаст, номашон акои ҷайҳун мегӯянд. ман он одамро худам не мақсад як через як ду одамҳо гӯем мешиносам. ҳаво дар ҳамин ҷо дар соҳаи филмсозӣ голливуд кори фаъолият мекунанд. боз ман агар ки номарои дастишон телефоншона ё ки ягон
شرایطی باشد که مثلا قطعشون یک صحبت گذران فهم که بین چی میگویند. حالا یک دو تا به فکرم چه کنو ساختگی اند در همینجا درباره تاجیکستان، ملت تاجیک که همین خیلی هم یک رفشک فکر گویم خطا نمیکنه. من یک میکوبم بعد فکر میکنم 56,000 هم اینقدر مبلغ نیست که جمع آوری نشود. اینجا هر یک بچه های توجیک در ترک های کار کرده ایستادن که فکر میکنم 3-4 هزار دلاری جمع کردن اگان برای بعضی 56,000 یک روزه رفت خودشه، برای بعضی یک حیوته لیشنم برای ما یک استودنتی که خیلی به هر حال وای میکنیم انشاءالله کنه یک وای بینیم انشاءالله که میشود جمع نمودن. البته البته. خب هستن 10 تا 20 تا بچه های ترکیست هستن. من یک صحبت میکنم با خیلی ما که هر وقت خواسته همون در تیک توک من در اینستاگرام هم همین وطن است نویسین اگر با تمبولی و یا کور بور کرده باشن در کینماتوگرافی ما بسیار خوشحال میشم صحبت درباره فیلم و فریق قطعی هر کسی نباشه میتونه نویسین اما اکانتی ما نویسین من حتما جواب میتونم. بسیار خوشحال میشم اگر صحبت کرده بتونیم با همیشه انشاءالله من گپ میزنم کاروچی ببینیم. خب تشکر زیاد اکای فیروز جان، تشکر زیاد توجه گویسا، رحمت کامون بردار، تشکر زیاد که شما در اومده با ایره قید کردید، زنده و سربلند باشید. خب امروز با ما بود نبلوگر پروستا پاتریوت شهریار جان. بردار گرامی زنده و سربلند باشید که شما قبول کردید امروز خیلی با صحبت کردیم. زنده و سربلند باشید، با شما موفقیت خواهانم و امیدوارم که در برنامه‌های آینده ما البته که اشتراک میکنین ما شما را دعوت میکنیم و با همین امروز ما تمام میکنیم. بردار کسی که با ما بود تشکر زیاد، زنده و سربلند باشید. بردار شهریار زنده و سربلند باشید. خب تا بازید بردارا، السلام علیکم، درودی بپاییم با کلی مردم. بای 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 باشید. خب بچه که کسی که ما رو در یوتیوب دیده است تشکر زیاد بردارا، زنده و سربلند باشید.